бозингароне ки дар ҳайати асосии бозиҳои қаблии дастаҳо буданд имрӯз бо тағйиротҳои дигар ба майдон мебиёнд. Ва акнун дӯстони азиз, ҳар дуи дастаҳо ба майдон ворид мешаванд ва дар минбари майдон аллакай мухлисон ҷамъ омаданд ва дастаи дӯстдоштаи худро мухлисӣ мекунанд. гуфтем ки ҳар дуи дастаҳо дар мавсими имсолаи ҷоми Тоҷикистон роҳи осонро тай накарда буданд. махсусан дастаи Эсхата ки дар майдони худ дастаи Вахшро қабул кардааст, бозиҳои хеле мушкил дошт. махсусан дар даври якашниҳои муқобили Кемева, яке аз дастаҳои садрнишини ҷадвали чемпионати Тоҷикистон мубориза бурда буд. ва акнун дӯстони азиз, сараввал ба суруди миллӣ гӯш меандозем ва шаҳри рақобатро идома медиҳем. оғоз мешавад дӯстони азиз қисмати аввали дидори имрӯза миёни дастаҳои Эсхата ва Вахш ки як бозӣ чӣ гуна ки дар аввал гуфтам, як бозии хеле ҷолибро дар иҷрои ин дастаҳо умедвор ҳастем, чунки ҳар дуи ин дастаҳо ба муқобили якдигар дастаҳои хеле арзанда ҳастанд. махсусан он рақобате ки охирин маротиба онҳо дар чемпионати Тоҷикистон дар марҳилаи дуюми рақобатҳои чемпионати Тоҷикистон нишон доданд, як бозии баробар ҳам аз рӯи оморҳо ва ҳам аз рӯи ҳисоби рақобат баробар буд. бигӯем ки ҳарчанд бозии принсипиали миёни ҳар дуи ин даста ҳам набошад, вале натиҷаҳои охир, оморҳои охир нишон медиҳад ки ин рақобат дар пушти худ чизеро пинҳон мекунад. хуб, барои ҳамин мухлисони зиёд дар минбари майдон ҳузур оварданд то бозии ин дастаҳоро як маротибаи дигар тамошо намоянд ки кадоме аз дастаҳо дар мавсими имсола миёни ин ду тим пурқувваттар аст. дар чемпионати Тоҷикистон ҳарчанд ки мавқеъҳо дар ҷадвали мусобиқа бигӯем ки шӯхӣ карда гӯем фарқият аз замин то осмон аст, чун дастаи Вахш яке аз дастаҳое аст ки муддаи асосӣ барои ба даст овардани унвони чемпионӣ дар қатори Кемева ва Истиқлол ба ҳисоб меравад, вале дастаи Эсхата ин мавсим дар чемпионати Тоҷикистон дар марҳилаи аввал на он қадар натиҷаҳои назаррас нишон дода. аз ин хотир онҳо дар мавқеи ҳафтуми ҷадвали мусобиқа қарор доранд. вале дар ҷоми Тоҷикистон дастаи мазкур бозиҳои хеле ҷаззобро баро монда буд ки воқеан масалан бубинед ки дастаи мазкур дар даври якашниҳои мусобиқа муқобили дастаи Кемева ғалаба ба даст оварда буд. дастае ки чӣ гуна ки дар боло ишора кардем, дастаи ба қавле чемпионшав аст, вале Эсхата тавонист ки аз ин даста гузариш кунад ва баъдан дар марҳилаи якчорниҳоӣ онҳо бо дастаи Истаравшан бозӣ карданд ва бо ҳисоби бузурги 6-2 ҳарифи худро мағлуб намуданд. хуб, акнун онҳо ба марҳилаи нимниҳоӣ омаданд ва ҳарифи онҳо дастаи меҳмон дастаи Вахш бошад, чунин роҳро тай кардааст. онҳо сараввал дар марҳилаи якашниҳоӣ бо ҳисоби муқобили Паншер ғалаба ба даст оварда буданд, баъдан як бозии хеле пурэҳсос муқобили дастаи
استقلال داشتن که در 120 دقیقه گلی معین نشد و بعدا در مرحله در سلسله ضربه های پنالتی دسته وقت توانست که استقلال را از صد روی خود بیرون کند. خب دوستان عزیز اکنون توجه میکنیم به هیئت های اساسی دسته که سرمربی ها به میدان آوردن. آغاز میکنیم از میزبانان که در خط دروازه رقم 12 عزت‌الله ترسونوف بازی میکنند. در خط حمایت باشد سرمربی دسته مذکور 4 نفر رو با میدان آورده است. اینها تحت رقم 23 دلشاد کریموف، رقم 29 سرداربک خورسندوف، رقم 2 صاحبجان حکیموف و رقم 4 عبدالرحمن اوزاکوف میباشد. در خط نیم حمایت باشد دوستان عزیز چنین بازیگران با میدان آمدند. رقم 13 بکزاد سعیدوف، رقم 6 عبدالصمد صمدوف، رقم 18 دیوربک شوقیف، رقم 81 حجی عبدالمنان و در خط حمله باشد 2 نفر بازیگران امروز با میدان آمدند که اینها رقم 8 رستمجان صبور و رقم 7 سنجر رخسیبویف میباشند. سرمربی دسته شهرت عمروف. در هیئت دسته وخش باشد دوستان عزیز در دروازه با رقم 40 آدم کوچ بازی میکنه و در خط حمایت باشد یک باره 5 دفاعگر رو با میدان آورده سرمربی دسته وخش و اینها رقم 2 سیاوش اسراروف، رقم 3 تونی بیکاتل، رقم 13 سرگی یاورسکی، رقم 23 محمد جان ناسکوف و رقم 97 سرگی سکانیان می باشد. در خط نیمه باشد 4 نفر بازیگران رو با میدان آورده است. اینها رقم 8 احسان بوبایف، رقم 20 بنجامین امپونسا، رقم 9 ابوبکر سلیمانو و رقم 88 کنستانتین چارنی و در خط حمله یگانه حمله‌گر نوردین امراکلوف با رقم 30 بازی میکند. سرمربی دسته ظریف عثمانوف. خب دوستان عزیز اکنون الک 2 دقیقه رقابت پس سر شد و حالا بگیم از جانب یگان دسته ها در نزد دروازه یکدیگر یگان فرصت های خطرناک به میان آمده است و سرداور مسابقه امروز دوستان عزیز بختیار کاملوف میباشد و با او غیرت روزیبایف، خالمراد عبدالسلاموف کمک میکنند و در اتاق بر باشد گلمراد سعدالله و همچنین اسماعیل نورالیف هستند. و مخلصان دسته اسخط را ببینید که چگونه در منبر میدان دسته خود را مخلصی میکنند و هجوم اولین فوتبال بازان دسته اسخط از کنار راست میدان و امکانات خیلی خوب برای گل زدن و ببینید که آیا با گل میسر میشود. نه دو وقت میگیرد گل است دوستان عزیز. در دقیقه سوم دیگر فوتبال بازان دسته اسخط با زدن گل دست می‌یابد بعد یک بازیگذاری خیلی زیبا و سنجر رخسیبویف توانست که توپ را داخل دروازه دسته وخش نماید. هرچند از مسافه دور آنقدر با داخل دروازه وارد شدن توپ آنقدر معلوم نیست ولی بازیگذاری خیلی زیبا از جانب آنها بود و ببینید که چگونه پرتاب انجام داده می شود جانب سنجر رخسیبویف و این حجی عبدالمنان بود که توپ را با یک پرتافت خیلی زیبا به سنجر رسانید و سنجر آن را داخل دروازه کرد و دوباره هم اشاره نمود که توپ داخل دروازه وقت شده است. از این خاطر حساب 1-0 است دوستان عزیز. اسخط الک در 4 دقیقه اول از حساب با پیش میبراید با حساب 1-0 و هجوم فوتبال بازان یا خود جواب فوتبال بازان دسته وخش را اکنون انتظار میشود. اینجا قاعده بازی ویران میشود. دوباره اشاره میکند که قاعده بازی ویران شده است بر مقابل فوتبال بازی دسته اسخط. دیوربک شوقیف گفتم که در بازی اخیره که این دسته ها میان خود رقابت کردن این در دوری دوازدهمی چمپیونات فوتبالی کشور در لیگ اولی بود که
боз ҳам вахш ба меҳмонии дастаи эсхата рафта буд ва он ҷо ғолибро муайян накарданд. Ҳисоб 1-1 шуда буд. ин бозӣ дар рӯзи 13 июн баргузор шуда буд ва дар он ҷо ҳам дастаи эсхата муқобили дастаи вахш як бозии арзанда нишон дода буд. аз ин хотир вахш бояд омодагии хеле ҷиддӣ медид дар ин бозии хеле муҳим ва омодагии дастаи вахш ҳам дар танаффуси равзанаи трансферӣ дар танаффуси тобистона аз он ҷое ки иттилоъҳо ба омада буд хеле ҷиддӣ омодагӣ дида буданд, чунки онҳо имсол имкон доранд ки дар қатори дастаи Истиқлол ва дастаи клуби маркази варзиши артиш барои садри ҷадвал мубориза баранд ва ин иқтидор дорад ва имконияти навбатӣ барои футболбозони дастаи вахш ва ба задани гол даст меёбанд. Нуриддин Амроқулов аз як партофти хеле хуби ҳамдастаҳояш истифода бурд ва хеле моҳирона тӯбро аз болои сари дарвозабони дастаи эсхата ба кунҷи дарвоза равон кард. баъд аз 2 дақиқа ҷавоб мегардонанд ба голи футболбозони дастаи эсхата, бозингарони дастаи вахш. Нуриддин Амроқулов мухлисон аз минбар исми ӯро бо як садо ба забон мегиранд ва ан ҳамин ҷо бубинед ки чӣ гуна партобак анҷом дода шуд аз ҷониби футболбози дастаи эсхата, манзара дастаи вахш ба Нуриддин Амроқулов ва бо як маҳорати хоса футболбози мазкур мавқеи худро пайдо кард ва тӯбро дохили дарвозаи дастаи эсхата намуд. Нуриддин Амроқулов муаллифи голи дастаи вахш. муаллифони ҳардуи голҳо дар маркази майдон бо ҳам хеле наздик ҳастанд ва ин ҷо чӣ рух додааст ки баҳс мекунанд футболбозони дастаи эсхата. чунин бармеояд ки дарвозабони дастаи эсхата Иззатулло Турсунов дар рафти голзании Нуриддин усе бардоштааст ва ҳамин ҷо партобаки хеле хуб аз ҷониби футболбози дастаи вахш анҷом дода шуд. акнун бозӣ шадидтар мешавад, чунки дар дақиқаҳои аввал гол задан барои ҳардуи дастаҳо ин маънои онро дорад ки бозӣ серголро хоҳем дид дар давоми рақобат ва ин навбат боз ҳам имконияти хеле хуб доштанд бозингарони дастаи эсхата. Сергей Сканян тӯбро ба пеш ҳаво медиҳад ҷониби Нуриддин Амроқулов ва дарвозабони дастаи эсхата Иззатулло Турсунов ин вазъиятро бартараф мекунад. дарвозабони дастаи эсхата Иззатулло Турсунов аз чемпионати Узбекистон ба ҳайати дастаи эсхата пайваст шуда буд моҳи марти соли 2025 ҳамин сол ва шартномаи ӯ то моҳи декабри ҳамин сол идома меёбад ва яке аз дарвозабонҳои хеле маҳорати хуб доштаам ҳаст. фикр мекунам баъди анҷоми шартнома ҳатман роҳбарияти дастаи эсхата барои тамдиди шартнома бо ин дарвозабон фикр хоҳад кард ва тӯбрабоӣ хеле хуб аз ҷониби футболбозони дастаи вахш буд, вале довар ишора мекунад ки муқобили Тони Бикатал қоидаи бозӣ вайрон нашуда буд. аут ба фоидаи футболбозони дастаи вахш аст. муҳаммадҷон Насков ҳамдастаҳои худро меҷӯяд дар дохили майдон ва баробари фурӯзон шудани чаровакҳои майдон мухлисон ҳам фарёд мезананд аз минбари майдон. вақту соати хеле мувофиқ аст барои футбол кардан. инро онҳое мефаҳманд ки бевосита ба футбол машғул мешаванд, махсусан аввали бегоҳ на вақте ки ҳаво ба торик шудан оғоз мекунад. хеле
форам аст бозӣ кардан дар майдони футбол. Акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳуҷуми навбатии футболбозони дастаи Эсхата. Санҷар Рихсибоев тӯбро аз даст медиҳад дар маркази майдон. Сергей Сканян ва гузариши ӯ номуваффақона анҷом меёбад, вале довар ишора мекунад ки қоидаи бозиро вайрон кардааст. Футболбози дастаи Эсхата Абдусамад Самадов. бозии даври якчорниҳоии дастаи ҷоми Тоҷикистон миёни дастаҳои Вахш ва Истиқлол яке аз бозиҳои беҳтарини мавсими имсолаи ҷоми Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. партов ба дохили ҷаримагоҳи Эсхата ва бо қомати баланд кӯшиш мекунад Константин Чорни. Константин Чорни дар бозии муқобили Истиқлол ҳунарнамоӣ хеле зебо дошт. махсусан зарбаҳои ӯ аз масофаи дур ҷониби дарвозаи Истиқлол воқеан боиси таҳсин буд, чунки хеле зарбаҳояш дақиқ иҷро мешаванд, ҳарчанд ки ин зарбаҳо ба дарвозаи дастаи Истиқлол надаромаданд. аммо маълум аст ки бозингари таҷрибадор аст. бозигузории футболбозони дастаи Эсхата. партовти Соҳибҷон Ҳакимов. партов ба самти канори рости майдон ки дар ин ҷо Абдураҳмон Узоков тӯбро ба ҳамдастаи худ бармегардонад ва ҳуҷуми фишори футболбозони дастаи Эсхатаро мутаваҷҷеҳ мешавем. бозигузории хеле зебо ва дар ин ҷо аз пой афтонида мешавад Санҷар Рихсибоев. Санҷар Рихсибоев дар ҳамин ҳолат аз пой афтонида мешавад Санҷар Рихсибоев ва акнун фишори футболбозони дастаи Эсхатаро мебинем, вале партофти ноаниқ анҷом медиҳад бозингари дастаи Эсхата. Санҷар Рихсибоев аз соли 2024 аст ки дар ҳайати дастаи Эсхата бозӣ мекунад. яке аз бозингарони калидии дастаам ба ҳисоб меравад ва акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳуҷуми футболбозони дастаи Вахш, аммо бенатиҷа анҷом ёфт. хуб, Рихсибоев гуфтем ки легионери дастаи Эсхата ба ҳисоб меравад. ин футболбоз аз шаҳри Ташкент, яъне ки аз мамлакати Ӯзбекистон аст, ки соли гузашта дар равзанаи трансфери тобистона соли 2024 ба дастаи Эсхата пайваст шуд ва моҳи декабри ҳамин сол аллакай шартномаи футболбоз ҳам ба охир мерасад. бозингари 31 сола аст, новбаста аз оне ки синни солаш аллакай аз 30 боло шудааст, вале дар майдон хеле чолокона рафтор мекунад. махсусан дриблингҳои хеле хуб анҷом медиҳад ва имрӯз аллакай ба задани голи ягонаи дастаи Эсхата дар дақиқаи 4 дидор даст ёфта буд ва зарбаи наҳобатӣ аз ҷониби ин футболбоз, аммо зарбаи ноаниқ буд, дар ҳоле ки ду бозингари дигари дастаи Эсхата дар дохили ҷаримагоҳи дастаи Вахш имкон доштанд ки партов қабул кунанд, аммо зарбаи на он қадар ба қавли оқилонаи ин футболбоз аз канори дарвоза аз майдон берун мешавад. бозингарони Вахш ҳарчанд ки ба задани гол даст ёфтанд, вале дақиқаҳои аввали дидорро 10 дақиқаи аввали дидор бигӯем аз ҳисоби омурҳое ки бозигузорӣ анҷом дода мешавад, бозингарони дастаи Эсхатаро гуфта метавонем ки андаке бартария доранд. Адам Ковач дарвозабони дастаи Вахш ки дар бозии муқобили Истиқлол воқеан ҳангома офарида буд, сейвҳои хеле олӣ анҷом дода буд ва дар марҳилаи пеналти ҳам хеле муваффақ буд. акнун ҳуҷуми футболбозони дастаи Эсхата, вале аз пой меафтад футболбози ин даста Рустамҷон Сабуров, аммо довар ишораи
давом додани бозиро мекунад. аз канори чапи майдон акнун ба ҳуҷум мегузаранд футболбозони дастаи Эсхата. вале Тони Бикатал футболбози дастаи Эсхата ки аз дастаи Хуҷанд ба дастаи манзарат дастаи Вахш ки аз дастаи Хуҷанд ба дастаи Вахш гузариш карда буд. агар нисбати легионерҳои дастаи Вахш ҳарф занем, феълан ҳамаи он легионерҳое ки ин даста дорад дар дохили майдон ҳастанд. аслан дар ҳайати дастаи Вахш 6 нафар легионер ҳастанд ва ин ҷо чӣ гап шуд? қоидаи бозӣ вайрон шуд дӯстони азиз аз ҷониби Дилшод Каримов футболбози дастаи Эсхата дар ана ҳамин ҳолат бар муқобили Абубакр Сулаймонов. партов ба самти пеш футболбозони дастаи Вахш кӯшиш мекунанд, вале тӯб аз ки аз майдон берун баромад. довар ишора мекунад ки зарбаи кунҷӣ нест. ин маънои онро дорад ки тӯб ба футболбозони дастаи Эсхата нарасида буд. Зариф Усмонов сармураббии дастаи Вахш воқеан ин мавсим бо як ҳамон ангезаи хеле хуб ҳам аз ҷониби мухлисон ва ҳам аз ҷониби футболбозон бо як ангезаи хеле хуб ба пеш ҳаракат мекунад. гуфтем ки бозии ҳарду дастаҳо дар бозии охир яъне ки вохӯрие ки анҷом дода буданд бо ҳисоби 1-1 хотима ёфта буд. вагарна дар марҳилаи аввали оғози чемпионати Тоҷикистон дастаи Вахш тавониста буд ки дастаи Эсхатаро дар майдони худ бо ҳисоби 3-1 мағлуб намояд. вале дар бозии марҳилаи дуюм бозингарони дастаи Вахш ин иқтидорро пайдо накарданд. бозӣ баробар буд, бо ҳисоби 1-1 хотима ёфт. ҳоло дастаи Вахш вақте ки аз чемпионати яъне ки лигаи олӣ чемпионати Тоҷикистон ёдовар шудем, бояд бигӯем ки дастаи Вахш ҳоло як бозӣ кам нисбати дастаҳои Истиқлол, нисбати дастаҳои Хуҷанд, Эсхата, Барқчӣ, Истаравшан як бозии кам барпо кардааст. инам ба хотири он аст ки онҳо дар мусобиқаи ҷоми Тоҷикистон иштирок мекарданд. вале ба ин нигоҳ накарда бо як бозии кам дастаи мазкур 27 имтиёз дорад ва агар бозии мавқуфмондаи худро бо ғалаба паси сар намояд, метавонад барои мавқеи аввал бо дастаҳои махсусан бо дастаи Кемива мубориза барад. фақат дар он ҷо таносиби имтиёзҳо нақши асосӣ мебозад ва ин ҷо қоидаи бозӣ вайрон шудааст бар муқобили футболбози дастаи Эсхата. дар ана ҳамин ҳолат вақте ки Санҷар Рихсибоев кӯшиши гузариш мекард, Сиёвуш Асроров онро аз пой афтонид. қоида вайронкуниҳо дар 20 дақиқаи аввали дидор аз ҷониби ҳар ду тараф зиёд ба чашм мерасад, вале аз рӯи ҳисоб бигирем дастаи Эсхата нисбат ба Вахш зиёдтар қоидаи бозиро вайрон кард дар 20 дақиқаи аввали дидор. ҳуҷуми футболбозони дастаи Вахш Абубакр Сулаймонов кӯшиш кард ва боз ҳам Абубакр Сулаймонов тӯбро соҳиб мешавад. Сканян партофти ӯ ба канори рости майдон дар он ҷое ки Муҳаммадҷон Насков буд. Адам Ковач партофти ӯ ба Сиёвуш Асроров. фишор меоранд футболбозони дастаи Эсхата ва боз ҳам дар маркази майдон тӯбро соҳиб мегарданд. бозӣ хеле ҷаззоб мешавад. акнун ҳуҷуми футболбозони дастаи Вахш бояд оғоз ёбад. партофти Муҳаммадҷон Насков буд ба самти
نوریدین همراه کلو ولی دفاعگرانی دسته اسخط توپ رو صحیح میشوند. حاجی عبدالمنان توپ رو با قفا بر میگردوند. انیخترش به عبدالرحمن اوزاکوف. صحیح جان حکیموف. حاجی عبدالمنان باز هم صحیح جان کپیتان دسته اسخط. صحیح جان حکیموف و دفاعگرانی دسته وخش کپیتان دسته محمد جان نسکوف هجوم فوتبالبازان دسته اسخط رو برطرف کرد. مخلصان اسخط دستگیری میکنن برای باز هم روحیه گرفتن فوتبالبازان دستهشان. پرتافت عزت‌الله ترسونوف با سمت پیش. 3 نفر فوتبالباز دسته اسخط اینجا قرار دارند و امکانات خیلی خوب به وجود می آید برای فوتبالبازان دسته اسخط. گزارش خیلی خوب از جانبی و ببینید دوستان عزیز چگونه برمیگرداند دروازه‌بان دسته وخش آدم کوچ 2 مرتبه فرصت‌های خطرناک رو برطرف میکند. سراول ضربه بکزاد سلیمانوف با کنج دروازه بود و این رو ستون دروازه برطرف کرد و اینک ضربه نوبتی از جانب فوتبالبازان دسته اسخط بود که آدم کوچ اون رو برطرف کرد. ضربه کنجی برطرف کرده می شود از جانب فوتبالبازان دسته وخش. چند مرتبه که نزدیک می شوند فوتبالبازان دسته اسخط با نزدیک دروازه دسته وخش حتما خطر ایجاد میکنند. واقعا آمادگی خیلی خوب دیدن برای دور نیم نهایی جام تاجیکستان. این مشاهده کرده می شود از همون بازیگزاری که دارن از همون احتیاطکارانه رقابت که میکنن و اکنون باز هم هجوم فوتبالبازان دسته و اسخط ولی قاعده بازی ویران کرده می شود از جانب تونی بیکاتل لیگانر دسته اسخط. تونی بیکاتل اونقدر جوسه بزرگ ندارد ولی در خط دفاع واقعا با قول ستون است. در آن همین حالت بکزاد سعیدوف ضربه خیلی خوب انجام میداد ولی اگر اندک دیگر توپ رو به قول توپ میداد حتما توپ داخلی توری دروازه میدارد. اکنون ضربه جریمه‌وی از جانب فوتبالبازان دسته اسخط. 6 نفر فوتبالبازان دسته اسخط برای ضربه زدن آمادگی میبینند و اینجا نافهمی سر میزند میان بازیگران هر دو طرف. تونی بیکاتل در میانه توده بازیگران دسته اسخط قرار گرفته است و اینجا با بکزاد سعیدوف بحث میکند و با زبان تاجیکی حرف میزند. چی میگویی؟ آدم کوچ موقعگیری بازیگران همدسته‌اش رو همدسته‌هایش رو البته که اداره می‌نماید. پرتو با داخلی جریمه گل با امکانات خیلی خوب اما داور اشاره میکند که قاعده بازی بر ضد سیاوش اسرارov است. اگر خطا نکنم ویران شده است. در آن همین حالت پرتو انجام داده می شود و ضربه که از جانب عبدالرحمن اوزاکوف اجرا شد نه به تو بلکه به سیاوش اسرارov میرسد. بازی واقعا خیلی جالب دوستان عزیز. ثانیه به ثانیه دقیقه به دقیقه صورت بازی باز هم تیزتر میگردد. هجوم ها زیادتر میشوند. ضربه ها جانب دروازه زیادتر روان کرده میشود و مخلصان هم در منبر میدان هر لحظه با پای میخیزند. این معنای آن را دارد که صورت بازی بلند است. فرصت های خطرناک زود به میان می آید. بازی در عموم جالب هم هست.
سیاوش اسرارов сурати баланд касб мекунад. Санҷар Рихсибоев барои бартараф кардани туп ва тубрабои хеле ҷолиб аз ҷониби футболбозони дастаи Эсхата ва зарбаи мустақим аз масофаи дур, аммо ин зарба ба дароза тамоман наздик набуд. Диёрбек Шавқиев, легионери дигари дастаи Эсхата аз чемпионати Узбекистон, агар хато накунам, ба чемпионати Тоҷикистон омадааст. На, ин Диёрбек Шавқиев. аз чемпионати Узбекистон ба дастаи Эсхата омада буд моҳи марти ҳамин сол, яъне соли 2025. ва бозингари 24 сола аст, ҷавон аст. ҳоло барои исбот кардани худ вақти хеле зиёд ҳам дорад. Сиёвуш Асроров омодагӣ мебинад барои партоф кардан ба ҳамдастаҳояш ҷониби дарвозаи Эсхата, вале партофти ӯ бартараф карда мешавад. Санҷар дар миёни ду нафар қарор мегирад ва аз пой афтонида мешавад. аммо довар ишора мекунад ки ӯро аз пой на афтонидан, балки худаш афтидааст. аммо инҷо билохира муқобили Абдураҳмон Узоков қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад дар маркази майдон аз ҷониби футболбозони дастаи Вахш. ягон хел ҷои баҳс надорад. маълум буд ки ба пои ӯ зарба мезананд ва ҳамин тавр довар ишора мекунад ки қоидаи бозӣ воқеан вайрон шудааст. ҷои эътироз нест ва худи Абдураҳмон Узоков барои партоф кардан омодагӣ медид, вале ин вазифаро ба Соҳибҷон Ҳакимов медиҳад. партофти Соҳибҷон ба дохили ҷаримагоҳ дар он ҷое ки Санҷар қарор дорад ва бо як расиш худи Санҷар Рихсибоев тӯбро аз майдон берун мекунад. Адам Ковач, дарвозабони дастаи Вахш, шаҳрвандии Словакия дорад, яъне футболбоз аз мамлакати Словакия аст. дарвозабон моҳи феврали соли 2025 ба дастаи Вахш даъват гардид ва дар рафти рақобатҳои дастаи Вахш маълум шуд ки ин дарвозабон воқеан истеъдоди хуб дорад. моҳи декабри ҳамин сол шартномаи футболбоз бо дастаи Вахш хотима меёбад. оё бо ин дарвозабон дубора шартнома тамдид мекунанд ё не, маълум нест, вале барои шартнома кардан маслиҳати мусбат додан лозим меояд, чунки ин дарвозабон ҳам истеъдоди хуб дорад ва ҳам ҷавон ҳам аст, яъне ки 25 сола аст. метавонад ки чандин соли дигар барои дастаи Вахш хизмат кунад. ҷуби футболбозони дастаи Эсхатаро мебинем ва инҷо боз ҳам ба фикрам қоидаи бозӣ вайрон мешавад. бале, қоидаи бозӣ вайрон мешавад аз ҷониби он бозингаре ки дар рафти рақобат чандин маротиба ин корро анҷом дод, Тони Бикатал, ва дар ниҳоят корти зард дода мешавад аз ҷониби довар. аллакай сеюмин маротиба аст ки футболбози мазкур қоидаи бозиро вайрон мекунад. дар ҳолате ки бозингарони дастаи Вахш дар назди дарвозаи худ барои ҳамлаи бозингарони Эсхатаро манъ кардан омодагӣ медиданд, вале фикр мекунам лозим набуд дар ҳамин ҳолат муқобили Рустамҷон Сабуров қоидаи бозиро вайрон карданд, чунки буданд бозингароне ки метавонистанд монеа шаванд ба ҳуҷуми футболбозони дастаи Эсхата, вале масофаи хуб аст барои футболбозони дастаи Эсхата, андак дуртар аз хатти ҷаримагоҳи дастаи Вахш.
ва агар футболбозе бошад ки воқеан барои зарбаҳои стандартиро иҷро кардан дақиқияти хуб дошта бошад, хеле мавқеи муносиб аст барои гол задан, барои зарбаи дақиқ равон кардан. мухлисон ҳоло акнун андаке хомӯширо риоя мекунанд, чунки чанд дақиқаи охир фурсатҳои хатарнок нест, вале довари майдон бахтиёр комилов барои таҳқиқ кардан, барои ташхис кардан ба назди экрани вар меравад. дар утоқи вар шояд шубҳа карданд ки қоидаи бозӣ вайрон шудааст аз ҷониби Тони Бикатал. расиш буд ё не, бояд ин ташхис карда шавад, вале ба назар чунин мерасад ки пои Тони Бикатал ба як не ба ҳарду пои дастаи бозингари дастаи Эсхата расидааст. аммо довар чӣ хулоса мебарорад, дар утоқи вар чӣ гуна ташхис мебароранд, андак вақт талаб мекунад. дар ҳамин ҳолат довар ба хулосае омад ки ба Тони Бикатал корти зард бидиҳад. аммо қарори ӯ то кадом андоза дуруст буд ё не, инро маълум хоҳанд кард. дар ҳамин ҳолат агар пои Тони Бикатал ба пои Рустамҷон Сабуров расида бошад, пас довар қарори худро иваз намекунад. аммо агар нарасида бошад ва ё агар найрангбозӣ бошад аз ҷониби Рустамҷон Сабуров, хулоса шояд дигар шавад. хуб, довар чӣ хулоса мебарорад? довар ишора мекунад ки ин довар дасти худро ба ҷайбаш мебарад. шояд корти сурх аст. дӯстони азиз, ман гуфтам ку агар пои Тони Бикатал ба пои Рустамҷон Сабуров расида бошад, пас ин ҷазои сахттар аз корти зард аст. корти сурх мегирад. дӯстони азиз, акнун барои футболбозони дастаи вахш боз ҳам мушкилтар мешавад рақобат кардан, чунки онҳо 10 нафара бозӣ мекунанд, дар ҳоле ки дар қисми аввали дидор дар 30 дақиқае ки мо ин бозиро тамошо кардем, воқеан бояд иқрор шавем ки бозингарони дастаи Эсхата нисбати бозингарони дастаи вахш ҳам аз ҳисоби бозигузорӣ ва ҳам аз ҳисоби фурсатҳои ба гол наздик дар назди дарвозаи вахш зиёдтар буд, яъне ки онҳо бартарӣ доштанд. ва акнун бо ин ҳама мушкилиҳо онҳо 10 нафара идома медиҳанд бозии худро. манзарат мепурсем аз мухлисоне ки моро тамошо доштанд. бенҷамин Ампонса инҷо корти сурх мегирад, на Тони Бикатал. ва як ним ҳимоятгар аз ҳайати дастаи вахш берун карда мешавад. акнун 10 нафара идома медиҳанд. ва ин зарбаи хеле хатарнок барои Адам Ковач буд аз ҷониби футболбози дастаи Эсхата, аз ҷониби Сардорбек Хурсандов, ҳимоятгари дастаи Эсхата. то анҷоми вақти асосӣ 10 дақиқаи дигар боқӣ мондааст. ҳисоб 1-1. ҳуҷуми навбатии футболбозони дастаи вахш ва тӯб аз майдон берун мешавад. акнун боз ҳам рақобат сурати баланд касб мекунад. дар аввали рақобат гуфтем ки бозии ҷолибро мухлисон хоҳанд тамошо кард ва ин ҳоло сурати баланди ин рақобат аст ки воқеан барои тамошо кардан
ҷолиб аст. ҳуҷуми футболбозони дастаи Эсхата. Сиёуш Асроров ва дар ин ҷо аз пой афтонида мешавад Сергей Сканян ва довар корти зард мебарорад аз ҷайби хеш. ин ба футболбози рақами 13 дастаи Эсхата Бекзод Саидов буд. муқобили Сканян қоидаи бозиро вайрон кард ҳангоми тӯбрабоӣ. дар ан ҳамин ҳолате ки Сканян кӯшиши тӯбро гирифтан мекард, бо пои худ зарба мезанад бозингари дастаи Эсхата. Сиёуш Асроров дар назди тӯб бо худи ба қавле ҷабрдида бо Сергей Сканян ва кадоме тӯбро ба бозӣ медарорад. бале, бозингари рақами 2 Эсхата Соҳибҷон Ҳакимов корти зард мегирад. партов ба дохили ҷаримагоҳи дастаи Эсхата. ҳоло ҳам идома дорад ҳуҷуми футболбозони дастаи Вахш. Эҳсон Бобоев дар муқобили 2 нафар футболбозони дастаи Эсхата. вале тӯбрабоӣ бозингарони дастаи Эсхата ба ҳуҷуми навбатии онҳоро мутаваҷҷеҳ мешавем. аллакай бозингарони дастаи Вахш наздик мешаванд ба мавқеъҳои хуб ва дар ан ҳамин ҳолат лозим набуд аз ҷониби Диёрбек Шавқиев. тӯбрабоии футболбозони дастаи Вахш. партов ба ҷониби Сергей Сканян. 2 нафар футболбозони дастаи Вахш барои тӯбро гирифтан омодагӣ медиданд ва акнун боз ҳам аз маркази майдон шурӯъ мекунанд ҳуҷуми худро футболбозони дастаи Вахш. Эҳсон Бобоев тӯбро бармегардонад ба мавқеъе ки онҷо дифоъгарон қарор доранд. Муҳаммадҷон Насков, Тони Бикатал, Адам Ковач. он услубе ки имрӯз дастаи Эсхата бар муқобили Вахш ба бозӣ гузоштааст воқеан кор мекунад. яъне ки сармураббии дастаи Эсхата Шӯҳрат Умаров мавқеъгирии бозингарон хеле дуруст ҷобаҷо кардааст. чунки бубинед ки барои Нуриддин Ҳамроқулов, Константин Чорни ва ҳамчунин худи Сергей Сканян мавқеъҳо маҳкам ҳастанд. онҳо қариб ки ба тӯб соҳиб намешаванд ва ин ҷо имконияти навбатӣ ба вуҷуд меояд барои футболбозони дастаи Вахш. вале хатти дифоъи дастаи Эсхата воқеан имрӯз хеле хуб бозӣ мекунанд. ҳуҷуми навбатии футболбозони дастаи Эсхата ва ба назар чунин мерасид ки онҷо бале ҳолати нобозӣ ба қайд гирифта шудааст, чунки довари канори майдон пеш аз ҳуҷум дар ҳамин ҳолате ки Санҷар Рихсибоев аз бозингарони дастаи Вахш пеш гузашт, довари канорӣ аллакай байрақчаи худро боло карда буд. панҷ дақиқаи дигар боқӣ мондааст то анҷоми вақти асосӣ. бозии дастаҳои Эсхата ва Вахш дар марҳилаи нимниҳоии ҷоми Тоҷикистон ҳисоб 1-1. Нуриддин Ҳамроқулов ва Санҷар Рихсибоев ба задани голҳои ин рақобат даст ёфтанд ва ҳуҷуми футболбозони дастаи Вахшро мутаваҷҷеҳ мешавем. қоидаи бозӣ вайрон мешавад дар назди довар. бозингарони дастаи Вахш дар назди дарвозаи Эсхата якдигарфаҳмӣ на он қадар дуруст доранд. дар хатти дифоъ бозингарон бозигузории хуб мекунанд, пасҳои андар якдигар
و در مرکز میدان هم توپ‌ربایی خیلی خوب از جانب نیمه‌حمایتگران دسته مشاهده کرده می شود. ولی وقتی توپ به خط حمله می رود در اونجا هجوم خاتمه می یابد. این البته از اون درک می دهد که دفاعگران دسته اسخط در موقع‌های خود خیلی خوب بازی میکنند، فشار میارند. از همه مهم و امکانات خیلی خوب برای گل زدن، اما چیکار میکند عبدالرحمن اوزاقوف؟ ضربه نه اونقدر درست روان میکند جانب دروازه ادم کوچ و ضربه کنجی کار میکند برای همدسته های خود. پرتاف به داخل جریمه‌گاه، ضربه ولی ضربه نه اونقدر درست از جانب بازیگر دسته اسخط، ولی هجوم خود را ادامه میدهند. عبدالصمد صمدوف در مقابل ابوبکر سلیمانوف اوت کار میکند. دلشاد کریموف پرتاف میکند به داخل جریمه‌گاه و این برطرف کرده میشود از جانب دفاعگران دسته وقت. باز هم ضربه کنجی به فایده بازیگران دسته اسخط. وقتی دقیقه‌های آخری خود را بازیگران دسته اسخط در نزد دروازه وحش میگذارند. پرتاف به داخل جریمه‌گاه، ضربه انجام داده میشود و ببینید که چگونه ضربه با سر انجام داده بازیگر دسته اسخط رستم جان صبوروف از ستون دروازه اندک دورتر از میدان بیرون می شود. باز هم توپ‌ربایی فوتبالبازان دسته اسخط، ولی بر مقابل سنجر اخسیبایف قاعده بازی ویران کرده می شود. اگر خطا نکنم از جانب ابوبکر سلیمانوف بود قاعده ویران کنی و باز هم امکانیت نوبتی برای بازیگران دسته اسخط. واقعا مشکل است برای بازیگران دسته وحش 10 نفره اون نقشه‌هایی که فکر میکنم پیش از بازی داشتند 10 نفره اکنون ادامه داده نمی شود. علاقه سیستمی که در این بازی گذاشته بودند بر هدر و ضربه نوبتی جانب دروازه ادم کوچ و دروازه‌بان دسته وحش این رو به یگان مشکلی برطرف میکند. توپ رو با خود میگیرد، ولی فکر میکنم وقتی توپ رو به دست گرفتن و وقت رو کشاله دادن نیست. 2 دقیقه دیگر باقی مونده است تا انجام وقت اساسی. ببینید چگونه خیلی آسان توپ رو یعنی توپ‌ربایی میکنن فوتبالبازان دسته اسخط در مقابل وحش که در مقابل استقلال این گونه بازی نکرده بود. در مقابل استقلال ما تماما وحش دیگر رو دیده بودیم، اما در میدان اسخط مثل که وحش نه اونقدر بابرار بازی میکند. پرتاف با سمت پیش، این پرتاف جانب سرگی اسکانیان روان کرده شد. اکنون 2 نفر فوتبالبازان دسته اسخط در مقابل اسکانیان قرار داشتند. ابوبکر سلیمانوف توپ را با پشت سر با پیش هوا میدهد و برای همدسته های خود ضربه کنجی کار میکند. امکانیت نوبتی برای فوتبالبازان دسته وحش از ضربه کنجی پرتاف به داخل جریمه‌گاه. وقتی اساسی رقابت به پایان میرسد دوستان عزیز، داور 3 دقیقه دیگر علاوه میکند به وقتی اساسی رقابت و حساب 1-1 است.
партов ба дохили ҷаримагоҳи дастаи эсхата имконияти хеле худ барои Тони Бикатал, вале тӯбрабоии футболбозони дастаи эсхата аз пойғаҷи Бикатал дида зеботар буд. довар садои уштаки худро баланд кард. фикр мекунам ҳуҷуми футболбозони дастаи эсхата партов ба самти пеш ва имконияти навбатӣ барои ҳуҷумро идома додан. футболбозони дастаи эсхата ба пеш меравад ба зарбаи навбатӣ аз масофаи дур аз ҷониби бекзод Саидов буд, вале Санҷар Ихсибоев дар дохили ҷаримагоҳ имкон дошт ки партов қабул кунад, аммо Адам Ковач вақт мекашад. ин намедонам ба хотири чӣ бошад, мисле ки гӯё ки дастаи вахш бо ҳисоби 5-1 дастаи эсхатаро мағлуб карда истодааст. боз ҳам тӯбрабоии футболбозони дастаи эсхата, аммо қоидаи бозӣ вайрон мешавад. андаке саросемавор бозӣ мекунанд футболбозони дастаи вахш. дар ана ҳамин ҳолат Санҷар Ихсибоев бар муқобили Эҳсон Бобоев қоидаи бозиро вайрон мекунад ва чун ҳар вақта Сиёвуш Асроров барои зарба задан, барои партов кардан омодагӣ мебинад. партов тиё ба дохили ҷаримагоҳ, вале бубинед чӣ гуна иштибоҳ мекунад бозингари дастаи эсхата Дилшод Каримов, дифоъгар. тӯбро бо сар аз ҷониби дарвозаи худ зарба мезанад, бо сар, дар ҳоле ки дарвозабони ин даста аз мавқеи худ берун баромада буд ва барои бартараф кардани ин вазъият ҷаҳд мекард, вале қарори нодуруст буд фикр мекунам аз ҷониби Дилшод Каримов ва ин ба зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи вахш меояд ва имконияти хеле хуб боз ҳам аз даст меравад. Тони Бикатал, Сергей Сканян, партов ба дохили ҷаримагоҳ, вале партов андаке баландтар иҷро карда шуд. дар ан ҳамин ҳолат бубинед ки Сиёвуш Асроров барои бозингари ҳамдастаи худ, барои Константин Чорни имконияти хеле хуб ба вуҷуд овард, вале истифода бурда натавонистанд. имкониятҳои хеле хуб буд дар ин бозӣ аз ҷониби ҳарду тараф, вале ҳисоб 1-1 аст. дӯстони азиз, дар қисмати аввали дидор пас аз чанд лаҳза бармегардем ва қисмати дуюми рақобатро якҷо тамошо мекунем.
бармегардем ба тамошои рақобати дастаҳои Эсхата ва Вахш дар марҳилаи нимниҳоӣ ҷоми Тоҷикистон. қисмати аввали рақобат дӯстони азиз ҳисоб 1-1 хотима ёфт ва инҷо акнун қисмати дуюми рақобат оғоз мешавад ва дар аввали рақобат аллакай футболбозони дастаи Эсхата барои ба майдон омадан ки барои тағйирот омодагӣ мебинанд. Зоҳирҷон Турсунов омодагӣ мебинад барои ба майдон баромадан ва ӯ ба ҷои бозингари дигари дастаи Эсхата ба майдон ворид мешавад. хуб, чӣ гуна ки гуфтем рақобати қисмати аввали дидор бо ҳисоби 1-1 хотима ёфт ва дар дақиқаҳои 30 дидор бозингари дастаи Вахш барои вайрон кардани қоидаи бозӣ Бенҷамин Ампонса корти сурх гирифт ва дастаи Вахш акнун қисмати дуюми рақобатро муқобили дастаи Эсхата 10 нафара паси сар мекунад. дар қисмати аввали дидор дӯстони азиз ҳуҷумҳои футболбозони дастаи мизбон нисбати Вахш андаке дида зиёдтар буд ва ҳамчунин дар ин баробар хеле хуб фишор меоварданд бар ҳариф ва ин буд ки онҳо тавонистанд дар дақиқаи 4 дидор аллакай ба задани гол даст ёбанд. Санҷар Рихсибоев сараввал дар дақиқаи 4 ба задани гол даст ёфт, ҳисоби рақобатро кушод ва баъдан баъди 2 дақиқа бозингарони дастаи Вахш махсусан Нуриддин Амроқулов бо як голи дигар ҷавоб гардонид. хуб, акнун ба ҳайати дастаҳо як бор дигар таваҷҷӯҳ мекунем дӯстони азиз. мизбонон бо чунин бозингарон ба муқобили Вахш ба майдон баромаданд. дарвозабон рақами 12 Иззатулло Турсунов, дар хати ҳимоя Дилшод Каримов, Сардорбек Хурсандов, Соҳибҷон Ҳакимов ва Абдураҳмон Узоков бозӣ мекунанд дар хати нимҳимоя ва сараввал акнун ҳуҷуми футболбозони дастаи Эсхатаро мутаваҷҷеҳ шудем, вале Санҷар Рихсибоев нодуруст партов кард. хуб, дар хати нимҳимоя Бекзод Саидов рақами 13, Абдусамад Самадов рақами 6, Диёрбек Шавқиев рақами 18, ҳоҷӣ Абдуманон рақами 81 ва дар хати ҳамла бошад 2 нафар бозингарон Рустамҷон Сабуров рақами 8 ва Санҷар Рихсибоев рақами 7, сармураббии даста Шуҳрат Умаров. дар ҳайати дастаи Вахш бошад чунин бозингарон рақами 40 дарвозабон Адам Ковач ва ҳуҷуми футболбозони дастаи Вахшро сараввал мутаваҷҷеҳ мешавем, вале аз ҷониби дифоъгарони дастаи Эсхата ин ҳуҷуми ӯ бартараф карда мешавад. хуб, Сиёвуш Асроров бо рақами 2 бозӣ мекунад ва боз ҳам ҳуҷуми футболбозони дастаи Вахш имконият барои гол задан, вале партов андак баландтар анҷом дода мешавад ҷониби Константин Черней ва боз ҳам Константин имконияти хеле хуб барои зарба задан дорад. гузариш мекунад аз ду футболбози дастаи Эсхата, вале билохира ба хулосае меояд ки худи ӯ зарба занад, аммо зарбаи ӯ бартараф карда мешавад. аут ба фоидаи футболбозони дастаи Вахш. капитани даста Сергей Яворский манзарат барои анҷом додани аут омодагӣ мебинад. партов ки ӯ ба дохили ҷаримагоҳ ва имконияти хеле хуб барои бо сар зарба задан. акнун тӯбрабоии футболбозони дастаи Эсхата ҳуҷуми контур ҳуҷуми онҳоро мутаваҷҷеҳ мешавем. Санҷар Рихсибоев вале қаблан қоидаи бозӣ вайрон шудааст бар муқобили Диёрбек Шавқиев. дар ан ҳамин ҳолат аз китфони ӯ бозингари дастаи Вахш меқапад ва ӯро ба замин меафтонад.
ҳуҷуми футболбозони дастаи Эсхата. хуб, зуд ҳаёти дастаи вахшро барои шумо муаррифӣ мекунем. Адам Ковач рақами 40 дарвозабон, дар хати ҳимоя Сиёвуш Асроров рақами 2, рақами 3 Тони Бикатал, рақами 13 капитани даста Сергей Яворский, рақами 23 Муҳаммаҷон Насков ва рақами 97 Сергей Сканян. дар хати нимҳимоя бошад рақами 8 Эҳсон Бобоев, рақами 20 Бенҷамин Ампонса, албатта ки корти сур гирифт дар қисмати аввали дидор, ва дар рақами 9 Абубакр Сулаймонов ва ҳамчунин рақами 88 Константин Черний. ин бозингарон дар хати нимҳимоя бозӣ мекарданд ва ягона ҳамлагар Нуриддин Ҳамрокулов муаллифи голи дастаи вахш, сармураббии даста Зариф Усмонов. хуб, аллакай дар аввали қисмати дуюми бозӣ аз ҷониби ҳар дуи дастаҳо якмаротибагӣ фурсатҳои хатарнок ба чашм расид, вале ба гол задан муяссар нагардиданд. ҳарчанд футболбозони дастаи вахш наздиктар буданд нисбати он фурсате ки бозингарони дастаи Эсхата доштанд, аммо дифоъгарони дастаи Эсхата ҳамлаи бозингарони дастаи вахш махсусан Константин Чарниро бартараф карданд. ҳуҷуми футболбозони дастаи вахш Абубакр Сулаймонов ва партофти ӯ рост ба дастони дарвозабони дастаи Эсхата Иззатулло Турсунов мерасад. акнун ҳуҷуми футболбозони дастаи Эсхатаро мебинем ки аз аввали рақобат ҳуҷумҳои ин бозингарон хатарнок буданд ва инро дифоъгарони дастаи вахш ҳам пай бурданд, қоидаи бозиро вайрон карданд то ҳуҷуми бозингарони дастаи Эсхата идома наёбад. Сиёвуш Асроров корти зард мегирад дар дақиқаи 50-уми дидор ва ӯ дар ана ҳамин ҳолат муқобили Абдусамад Самадов, на, ин Абдусамад Самадов не, балки Рустамҷон Сабуров буд, дар муқобили қоидаи бозиро вайрон мекунад. омодагӣ мебинад барои зарба задан Дилшод Каримов. зарбаҳои ҷаримавӣ аз ҷониби футболбозони дастаи Эсхата ҳамеша хатар эҷод мекунанд барои Адам Ковач, аммо ин навбат бартараф карда мешавад. худи бозингарони дастаи Эсхата инро бартараф карданд. Адам Ковач дарвозабони дастаи вахш ки дар ин рақобат сейвҳои хуб анҷом дод, новобаста аз оне ки дар аввали рақобат ба дарвозаи худ гол сар дод, вале дар ин гол ба қавли саҳми дифоъгарони худи бозингарони дастаи вахш зиёдтар буд. Санҷар туграбоӣ ва фишори футболбозони дастаи вахш. акнун бо услуби фишороварӣ бозӣ мекунанд бозингарони дастаи вахш ва ин ҷо қоидаи бозӣ вайрон мешавад. ҳолати нобозӣ албатта ки ба қайд гирифта мешавад ва акнун ҳуҷуми футболбозони дастаи вахшро мутаваҷҷеҳ мешавем. Нуриддин Ҳамрокулов, боз ҳам Нуриддин Ҳамрокулов, вале партофти нодуруст аз ҷониби ҳамдастааш ту ба пои ӯ мерасад ва аз майдон берун мешавад. бозӣ воқеан бозии ҷолиб аст дӯстони азиз. ҳарчанд ки голҳои зиёд мухлисон намебинам, вале ҳуҷумҳои хеле зиёд ба миён меояд ки садои мухлисонро дар минбари майдон баланд мекунад. Санҷар Ихсибоев эътироз мекунад барои хулосаи довар дар ана ҳамин ҳолат ки бозингари дигари дастаи Эсхата Рустамҷон Сабуров қоидавайронкунӣ, яъне ки ба қоидавайронкунӣ даст мезанад. Адам Ковач
партофти ӯ ба самти пеш. ҳуҷуми бозингарони дастаи вахш. партов ба канори рости майдон дар он ҷое ки бозингари дастаи вахш муҳаммаҷон насков қарор дошт ва муҳаммаҷон насков барои ҳамдастаҳои худ аут кор мекунад. Сергей Яворский, капитани дастаи вахш, тӯбро ба бозӣ медаронад. партов ба дохили ҷаримагоҳ ва тӯбро аз даст медиҳад. дарвозабони дастаи эсхата Иззатулло Турсунов. партов боз ҳам ба дохили ҷаримагоҳ ба имконияти хеле хуб, аммо зарбаи Нуриддин Ҳамроқулов ҷониби дарвоза не, балки ба самти берун аз майдон меравад. агар дӯстони азиз рақобати имрӯза, яъне ки дар вақти асосии рақобат ҳисоб 1-1 хотима ёбад, тибқи талаботе ки фифа роҳандозӣ кардааст, бозам ба истилоҳ экстра тайм дар ду қисмат 30 дақиқаи дигар бозӣ мекунанд футболбозони ҳарду тараф. баъдан агар муайян нашуд ғолиб, ба силсила зарбаҳои пеналти мегузаранд. бозигузории хеле хуб аз ҷониби бозингарони дастаи эсхат аст. канори чапи майдон ҳуҷумро идома медиҳад. бекзод саидов ва тони бикатал ҳуҷуми онҳоро бартараф месозад. тони бикатал аз мамлакати Камерун аст ва агар мухлисони футболи тоҷик ёд дошта бошанд, ҳамагӣ як мавсим пеш ин футболбоз дар дастаи Хуҷанд бозӣ мекард. яке аз бозингарони чолоки дастаи Хуҷанд ҳам ба ҳисоб меравад ва акнун ҳуҷуми футболбозони дастаи вахшро мебинем. Нуриддин Ҳамроқулов барои дубора тӯбро ба даст овардан кӯшиш кард, вале дар ин ҷо ҳолати офсайд ба қайд гирифта шудааст. ҳолати нобозӣ. Нуриддин Ҳамроқулов дар ҳолати нобозӣ қарор дошт. хуб, тони бикатал моҳи марти ҳамин сол ба дастаи эсхата гузариш кард аз дастаи Хуҷанд. дар хати дифоъ хеле хуб бозӣ мекунад ва шартномаи ин футболбоз ҳам он қадар дароз нест. ба муҳлати 10 моҳ шартнома бастанд бошгоҳи дастаи вахш бо ин бозингар ва дар мавқеи канори рости дифоъ бозӣ мекунад. дар 13 бозие ки иштирок кард дар мавсими имсола футболбози мазкур 3 маротиба ва бо ин 4 маротиба аст ки аз ҷониби доварон корти зард мегирад. ва дар ҳайати дастаи вахш дар давоми мавсим ба задани 2 гол ҳам даст ёфтааст. як маротибаи дигар партофти головар анҷом дода буд бозингари мазкур. ва дар хати дифоъ яке аз мавқеъҳои пурқувват дар ҳайати дастаи вахш маҳз мавқеи тони бикатал аст. ҳуҷуми навбатии футболбозони дастаи эсхата дар маркази майдон, бозигузории онҳо. партов ба мавқеи дуруст ва Адам Ковач дар вақти лозима аз мавқеи худ берун меояд ва намегузорад ки футболбози дастаи эсхата аввалин шуда ба тӯб расад. акнун дар ин ҷо хеле хатарнок бозӣ мекунад бозингари дастаи вахш ва довари бозиам рафти рақобатро манъ мекунад. дар ана ҳамин ҳолат вақте Нуриддин Ҳамроқулов барои тӯбро гирифтан кӯшиш мекунад,
дар ин ҷо дар ҳамин ҳолат муқобили соҳибҷон ҳакимов қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад. нуриддин амрокулов муаллифи голи имрӯзаи дастаи вахш. ин футболбоз дар мавсими ҷорӣ, яъне ки дар соли 2025 ба дастаи вахш пайваст ва аллакай дар давоми сол ба задани 13 гол даст ёфтааст. партофтори головарам анҷом додааст 5 маротиба. дар 13 бозие ки иштирок карда буд, манзарат ба задани 5 гол даст ёфтааст. имконияти хеле хуб барои бозингарони дастаи вахш ва боз ҳам футболбозони дастаи эсхата ин имкониятро бартараф мекунанд. Темни Бикатал, партов ба самти чап, дар он ҷое ки Сергей Снякин, Сергей Сканян қарор дошт, вале тӯбрабоии футболбозони дастаи эсхата ва дар ниҳоят боз ҳам садои уштаки довар баланд мешавад. ба фикрам муқобили Адам Ковач қоида вайронкунӣ иҷро карда шуд аз ҷониби бозингари дастаи эсхата. ҳоло дар ҳайати дастаи вахш ягон тағйирот ба миён омадааст. дар курсии эҳтиётии ин даста бозингароне ба номи ба монанди Муҳаммад Абдулаҳадов, Алишер Баротов, Шаҳзод Давлатов, Тоҳирҷон Тағоизода, Фатҳулло Фатҳуллоев, Сунатулло Азизов, Сунатулло Исмоилов дар курсии эҳтиётӣ нишастанд. Ҳама ин бозингароне ҳастанд ки дар давоми мавсим мо дидем ки чӣ гуна вақте аз ҷониби Зариф Усмонов иваз карда мешуданд, ҳатман ки як натиҷа нишон медоданд. махсусан худи Фатҳулло Фатҳуллоевро дидем ки дар бозии муқобили Истиқлол чӣ гуна ҳунарнамоии хеле хуб дошт. Дилшод Каримов тӯбро бармегардонад ба Иззатулло Турсунов. садои мухлисони дастаи эсхата дар минбари майдон боз ҳам баландтар мешавад. дар қисмати дуюми рақобат он бозие ки бозингарони дастаи эсхата, албатта бозӣ не, балки он ҳуҷумҳое ки дар қисмати аввал доштанд, дар қисмати дуюм камтар ба назар мерасад. Санҷар ва ҳамин Санҷаре аст ки баъди гол задан дигар 80% тӯбҳо вақте ба ӯ меравад, ҳатман як ба иштибоҳ роҳ медиҳад. фикр мекунам сармураббии даста ҳам барои аз бозиҳои ин бозингар дар давоми рақобат он қадар розӣ нест ва ба сифати эътироз сари худро меҷунбонад. Шуҳрат Умаров, ҳуҷуми футболбозони дастаи вахш, имконияти хеле хуб. Сергей Сканян, вале боз ҳам ба тӯб намерасад. гуфтем ки ғолиби ин ҷуфт дар финал бо ғолиби ҷуфти дастаҳои Регар Тадас ва Равшани Кулоб рақобат мекунад. партов ба дохили ҷаримагоҳ ва боз ҳам ҳуҷуми футболбозони дастаи эсхата бартараф карда мешавад ва ин ҷо қоида вайронкунӣ бар ало ба чашм мушоҳида гардид.
дастҳои Равшани Кулоб ва Регар Тадас ҳам дар давоми мавсим барои расидан ба марҳилаи нимниҳоӣ роҳи хеле мушкил паси сар карда буданд. махсусан дастаи Регар Тадас ки дар даври ҳаштякниҳоӣ бо дастаи Барқчӣ мубориза бурда буд ва баъдан бозии андак сабуктар доштанд бар муқобили дастаи Ҳулбук. аммо дастаи Равшани Кулоб ҳарчанд ки барои ин дастаҳо аз лигаи якум фақат барои онҳо рақиб буданд, махсусан дар даври ҳаштякниҳоӣ ин даста бо дастаи Сардор мубориза бурда буд, Сардори шаҳри Турсудода, ва баъдан бо дастаи Сарои Камар дар даври чоракниҳоӣ мубориза буд. аммо гуфта наметавонем ки дастаи Равшан роҳи осон дошт, чунки бозӣ бо дастаи Сарои Камар яке аз бозиҳои мушкил шояд барои футболбозони дастаи Равшан ба ҳисоб равад. дар он ҷо бо ҳисоби 3-2 ғалаба карда буданд, вале дастаи Сарои Камар воқеан арзанда бар муқобили Равшан мубориза бурд ва ҳатто дар хатар буд, яъне ки дар гумон буд роҳ ёфтани дастаи Равшан ё гузариш кардани ин даста аз дастаи Сарои Камар. вале билохира ин марҳиларо паси сар карданд ва акнун дар марҳилаи нимниҳоӣ бо дастаи Регар Тадас мубориза мебаранд. гузаришҳои хеле хуб аз ҷониби Сиёвуш Асроров буд. партов ва дохили ҷаримагоҳ имконияти хеле хуб барои зарба задан ва зарба иҷро карда мешавад, аммо камтар дертар. довар ишора мекунад. довар ишорае мекунад ки бозӣ манъ карда шавад ва ин имконияти хеле хуб буд барои Муҳаммадҷон Насков, вале вақтро андак зиёдтар кашид Насков. ҳамон дриблингҳое ки дар дохили ҷаримагоҳ буд фикр мекунам андаке нолозим буд, вале барои зарба задан ҳам мавқеи дуруст набуд. ду нафар дифоъгарони дастаи Эсхата рӯбарӯи ӯ қарор доштанд. ҳуҷумҳои футболбозони дастаи Вахш дар қисмати дуюми рақобат зиёдтар мешавад нисбати Эсхата, аммо ба ҳар ҳол гуфта метавонем ки бозии баробар аст. ҳанӯз ҳам дар маркази майдон дар хатти дифоъ бозингарони дастаи Эсхата миёни худ хубтар бозӣ мекунанд. партов ба дохили ҷаримагоҳ, зарбаи хеле сода, вале ки Адам Ковач мисле ки қариб буд туб аз дасташ биафтад. вале аҷибаш ин аст ки дастаҳои лигаи якум ҳарчанд рақобатҳои арзанда нишон доданд, масалан Сарои Камар бар муқобили Равшани Кулоб рақобати арзанда нишон дод, вале дастаи беҳтарини лигаи якум, дастаи рақами 1 лигаи якум Парвоз бар муқобили дастаи аутсайдери лигаи олӣ Ҳулбук рақобати арзанда нишон дода натавонист. Ҳулбук тавонист ки дастаи Парвозро дар даври ҳаштякниҳоӣ мағлуб намояд ва баъдан аз дастаи Регар Тадас дар марҳилаи чорякниҳоӣ шикаст хӯрд ва ҳамин тавр Регар ба марҳилаи нимниҳоӣ роҳ ёфт. дифоъгарони дастаи Эсхата воқеан дар фишор овардан дар ин бозӣ хеле фаъол ҳастанд. намегузоранд ки ҳамлагарони дастаи Вахш аз онҳо гузариш намоянд ва бубинед ки дар як бархӯрдҳои барои ба даст овардани тӯб чӣ гуна бозиҳои андаке дуруштар миёни ҳам анҷом медиҳанд. зиёдтар аз 20 дақиқаи дигар боқӣ мондааст то анҷоми вақти асосии қисмати дуюми рақобат. ҳисоб ҳамоно 1-1. Вахш бо 10 нафар бозингароне ки дар майдон дорад ба қавле сар хам намекунад ва дар рафти танаффус
фикр мекунам тактикаи бозигузорӣ аз ҷониби анавин нафаре ки шумо дар рӯи экранҳои худ мебинед, Зариф Усмонов, тағйир дода шуд ва ҳуҷумҳои ин даста дар қисмати дуюм зиёдтар гардид ва он саросемагӣ, он бозиҳое ки дар қисмати аввали дидор доштан, он иштибоҳое ки буд дар қисмати дуюми рақобат ки қариб ки эҳсос карда намешавад. бозам ҳуҷуми футболбозони дастаи вахшро мутаваҷҷеҳ мешавем ва бубинед ки чӣ гуна ду нафара фишор меоранд футболбозони дастаи Эсхата ва дар хати ҳамла ҳам дарҳол пайваст мешаванд. Самадов партофти хеле хуб ба канори чапи майдон ба Дилшод Каримов, партофти Дилшод Каримов ба дохили ҷаримагоҳ ва боз ҳам бартараф карда мешавад аз ҷониби дифоъгарони дастаи Вахш ва як нафар футболбози дастаи Вахш. Константин Черни дар маркази майдон рӯи замин хобидааст ва ба кӯмаки табибон эҳтиёҷ дорад. Константин Черни футболбози дастаи Вахш дар бозии муқобили дастаи Истиқлол бозиҳои хеле ҷолиб дошт футболбози мазкур, махсусан зарбаҳои, гуфтем ки зарбаҳои аз масофаи дур анҷом додаи ӯ, аммо дар бозии имрӯза дар хати дифоъ воқеан ин бозингарро дифоъгарони дастаи Эсхата хеле хуб нигоҳ медоранд. ин бозингар чанде пеш, яъне моҳи гузашта ба дастаи Вахш пайваст. бозингари нав аст дар дастаи Вахш ва аллакай дар бозиҳои аввали худ ҳунарнамоии ин бозингарро дидем ва аз ҷониби он нафароне ки мухлисони дастаи футболи тоҷик ҳастанд баҳои хуб гирифт. Константин Черни бозингари украинӣ аст ва нақши ҳуҷумкори марказиро иҷро мекунад дар ҳайати дастаи Вахш. Бахтиёр Зарипов ҳам дар бозии имрӯза ба ҳуҷумҳои дастаи Эсхата пайваст шудааст. ва тӯбро манъ карда наметавонад бозингари дастаи Эсхата ва ин боиси норозигии мухлисон мешавад. хуб, тағйироти навбатӣ дар ҳайати дастаи Эсхата, дӯстони азиз. Бахтиёр Зарипов ба майдон меояд ба ҷои Абдусамад Самадов, бозингари рақами 6 дастаи Эсхата. ин тағйироти дуюм дар ҳайати дастаи Эсхата аст ва ин навбат Бахтиёр Зарипов, бозингари собиқи дастаи Равшани Кулоб ки таҷрибаи бозӣ дар дастаҳои беҳтарини лигаи олии кишварро дорад ва акнун дар ҳамин вақту соат ба майдон мебарояд барои кӯмак кардан ба ҳамдастаҳои худ. Абдураҳмон Узоқов, Бекзод Саидов ва партофти ӯ ба самти чапи майдон. Тони Бикатал, дифоъгарони дастаи Вахш дар назди дарвозаи худ андар якдигар бозӣ мекунанд. акнун боз ҳам ҳуҷуми футболбозони дастаи Эсхатаро мутаваҷҷеҳ мешавем ва суръати бозингари дастаи Эсхата Дилшод Каримов намерасад дар муқобили футболбози ҷавони дастаи Вахш, дар муқобили Абубакр Сулаймонов. албатта ки аз ҳисоби ҷуса андаке нисбати бозингари дастаи Вахш фарқ дорад. Дилшод Каримов
ва мусаллам аст ки суръати футболбози ҷавон дар ин ҳолат хеле лозим аст. тони бикатал намегузорад ки бозингари дастаи эсхата ва ин ҷо эътироз мекунанд мухлисони дастаи эсхата. тони бикатал баъди тӯб аз майдон берун шудан расиш яъне ки тела медиҳад бо дасти худ бозингари дастаи эсхатаро ва ин низо ба миён меорад. Сиёвуш Асроров асабӣ мешавад ва ӯро ором мекунанд. вале як садое меояд. сиёвуш бояд наздик нашавад, ӯ корти зард дорад. вале дуруст ҳам қайд мекунад дар ҳамин гуна низоҳо нафаре ки корти зард дорад ва боз ҳам футболбозони ва дар ҳамин ҳолат тони бикатал бар муқобили бахтиёр зарипов ё иброҳим эшонхонов буд ба назарам. на, бахтиёр зарипов, бале. тони бикатал баъди тӯб аз майдон берун шудан бахтиёр зариповро тела медиҳад ва ин боиси норозигии мухлисони минбар мешавад ва ҳамин гуна як низои хурдакак ки айни ҳол бартараф гардид. сиёвуш Асроров дар рафти рақобат андаке асабӣ гардид ва мухлисони эсхата фикр мекунам аз довари майдон мехоҳанд ба Сиёвуш Асроров корти зард бидиҳанд. агар Сиёвуш Асроров корти зарди дуюми худро бигирад, футболбозони дастаи вахш шумораашон ба 9 нафар мешавад. боз ҳам мушкил мешавад бар муқобили эсхата бозӣ кардан. барои ҳамин дар ҳамин гуна ҳолатҳо асаби худро идора кардан хеле муҳим аст, махсусан барои Сиёвуш Асроров, махсусан барои ҳамаён бозингароне ки корти зард доранд. сармураббии дастаи эсхата мухлисонро таҳрик медиҳад барои бедор шудан. ҳуҷуми футболбозони дастаи вахш бенатиҷа анҷом ёфт. камтар аз 15 дақиқаи дигар боқӣ мондааст то анҷоми вақти асосии рақобат. ҳисоб ҳамоно тағйир наёфтааст 1-1. марҳилаи нимниҳоии ҷоми Тоҷикистон. дастаҳои эсхата ва вахш муборизаи беамон мебаранд барои роҳ ёфтан ба финали мусобиқа. имконияти навбатӣ барои футболбозони дастаи вахш, аммо якдигарфаҳмии онҳо ҳамоно бартараф нашудааст дар хатти ҳамла ва акнун ҳуҷуми футболбозони дастаи эсхатаро мебинем. тони бикатал тӯбро бо сар ҷониби Адам Коваш равон мекунад. иштироки дастаҳои Тоҷикистон дар ҷоми Тоҷикистон, чемпионати Тоҷикистон, умуман мусобиқаҳои дохилӣ барои ба даст овардани роҳхат ба мусобиқаҳои байниосиёӣ муҳимият, яъне ки аҳамияти хоса дорад. ҳамин гуна имкониятро мавсими гузашта дастаи Регард ҳадаст дошт. ба марҳилаи муқаддамотии даста лигаи чемпионҳои 2 Осиё барои иштирок имконият пайдо карданд, вале мутаассифона ҳафтаи гузашта дастаи Регард ҳадаст аз дастаи аҳали Туркманистон
шикаст хурд ва ҳамин тавр роҳи худро барои роҳ ёфтан ба рақобатҳои гурӯҳии Лигаи Чемпионҳои 2 Осиё хотима дод. ва имсол акнун ба рақобатҳои Лигаи Даъват имкониятҳои хеле хуб доранд. дастаҳое ки дар чемпионати Тоҷикистон ё худ дар ҷоми Тоҷикистон мубориза мебаранд. ва фикр мекунам дастаи Вахш яке аз дастаҳои арзанда, яке аз дастаҳои пурқувват аз ҳама ҷиҳат барои роҳ ёфтан ба ин мусобиқаҳо умуман омода ҳам ҳаст. вале бозии имрӯза ҷониби хуби дастаи Вахш нест. он бозигузорие ки дар чемпионати Тоҷикистон ё умуман дар бозиҳои гузаштаи ҷоми Тоҷикистон доштанд, дар ин рақобат эҳсос карда намешавад. аммо аҷиб ин аст ки чаро дар ҳайати дастаи мазкур дар бозии имрӯза тағйирот ба амал намеояд. дар курсии эҳтиётӣ бозингарони хеле хуб ҳастанд ки метавонанд рафти рақобатро дигар намоянд. махсусан Фатуллоев метавонад рафти рақобатро дигар намояд, ягон натиҷаи беҳтар бидиҳад. Санҷар Иқсибоев муаллифи голи ягонаи дастаи Эсхата. камтар аз 10 дақиқаи дигар боқӣ мондааст то анҷоми вақти асосӣ. мисле ки барои ҳисобро тағйир додан 10 дақиқаи охир мо аз ҷониби ягон даста ягон имконияти ба гол наздик надидем. дастаи Эсхата дар қисмати дуюми рақобат аллакай дуюмин тағйироти худро анҷом дод ва акнун омодагӣ мебинад футболбози рақами 7 дастаи Вахш Сунатулло Исмоилов барои ба майдон баромадан ва аҷиб ин аст ки ӯ киро иваз мекарда бошад. ғайри Сунатулло ҳамчунин дар курсии эҳтиётии дастаи Вахш Сунатулло Азизов аст дар хатти нимҳимоя, Фатуллоев ҳамчунин дар ин мавқеъ, Тоҳирҷон Тағоизода. бозингарони зиёд ҳастанд. вале маҳз фикр мекунам ба ҷои капитан, ба ҷои Сергей Яворский, Сунатулло Исмоилов хулас омодагӣ мебинад барои ба майдон омадан. табибон кӯмак мекунанд ба футболбози дастаи Вахш ки дар рафти тӯбрабоӣ осеб бардошт ва аз майдон гирифта мешавад Абубакр Сулаймонов. Сунатулло Исмоилов ба ҷои Абубакр Сулаймонов ба майдон мебарояд. ин аввалин тағйироти дастаи Вахш дар бозии имрӯза аст. Сунатулло Исмоилов ҷои Абубакр Сулаймонов ба майдон баромад. Нуриддин Амрокулов аллакай барои ба майдон баромадан баъди осеб омода аст ва акнун ҳуҷуми футболбозони дастаи Вахшро мутаваҷҷеҳ мешавем. Сергей Сканян футболбозе ки дар канори чапи майдон нақши ҳамлагарро бозӣ мекунад. дар бозии имрӯза дар қисмати аввали дидор футболбози мазкур дар хатти дифоъ бозӣ мекард, вале Зариф Усмонов дар қисмати дуюм дар хатти ҳамла аз канори чапро бештар кор мегирад ва ҳуҷуми навбатии футболбозони дастаи Вахшро мебинем ва садои ҳуштаки довар баланд мешавад ва боз ҳам низои на он қадар ҷиддӣ.
میانی دروازه‌بان دسته اسخات عزت‌الله تورسونوف و بازیکنان دسته وخش. امکانات خیلی خوب بود، با سر ضربه روان کرد سیاوش اسرارов، ولی دروازه‌بان دسته اسخات اون رو برگردونید. ولی برای توپ رو گرفتن بازیگری که در حیات دسته وخش نو با میدان اومد، سنت‌الله اسماعیلوف مبارزه برد و بالاخره دروازه‌بان توپ رو به دست گرفت. در نوری 12 چمپیونات تاجیکستان میان دسته‌های اسخات و وخش همگونه حساب 1-1 بود و تا دقیقه 90 دیدار حساب تغییر نیافته بود. اما این بازی دوم است، باید آمادگی‌ها دیگر میشد بر مقابل یکدیگر، ولی مثل که در قسمت دوم دیدار واقعا ما بازی برابر رو تماشا میکنیم. پرتافتای نوانیق از جانب فوتبالبازان دسته اسخات در قسمت دوم خیلی زیاد مشاهده می شود. در قسمت دوم رقابت سنجر اخسیبایف حملگر دسته اسخات چندین مرتبه امکانیت داشت در نزد دروازه وخش، ولی اشتباهی خیلی زیاد هم انجام داد، ولی سمربی دسته رو عوض نمیکند، وگرنه در کرسی احتیاطی دسته اسخات از هیئت اساسی دیده بازیگران احتیاطی زیادند. پرتافتای نوانیق از جانب بازیگران هر دو طرف سرعت کسب میکند. بازیگر دسته اسخات و امکانات خیلی خوب برای نوردین همراقلوف، اما برای توپ را گرفتن این بازیگر امکانیت پیدا نمیکند. دفاعگر دسته اسخات واقعا مهارت خوب نشون میدهد. بازیگر رقم 13 دسته بهزاد سعیدوف، بازیگری که از چمپیونات ازبکستان با دسته اسخات پیوست شده است. بازیگزاری خیلی خوب از جانب فوتبالبازان دسته اسخات، امکانات نوبتی و سیاوش اسرارov برطرف کرد، اما فشار فوتبالبازان دسته اسخات ادامه دارد. سرداربک خورسندov، رستمجان صبورov توپ را راست به دستان دروازه‌بان دسته وخش روان می‌کند. وقتی خیلی کم باقی مانده است تا انجام وقت اساسی رقابت. لحظه های جالب اکنون شروع می شوند. امکانیت خیلی خوب برای بازیگران دسته اسخات و دفاعگران دسته وخش، مخصوصا کاپیتان دسته سرگئی یاورسکی نقش خیلی خوب اجرا کرد برای برطرف کردن این وضعیت. ببینید در همین حالت که پرتاف انجام داده میشد، جانب رستمجان صبورov کاپیتان دسته در حال این پرتاف فوتبالباز دسته اسخات رو برطرف کرد. هجوم نوبتی، ضربه کنجی و داور هم اشاره میکنه، داور کناری که باز هم ضربه کنجی است با فایده فوتبالبازان دسته اسخات. پرتاف با داخل جریمه گاه و امکانات خیلی خوب، اما دروازه‌بان دسته وخش ادم کوچ این وضعیت رو برطرف نمود و هر دوی اون نفرانی که برای توبرابویی کوشش کرده بودن روی زمین خوب هستند. ادم کوچ و فوتبالباز رقم 8 دسته اسخات رستمجان صبورov. ادم کوچ با گمانم با کمک طبیبان نیاز دارد.
дар мамлакати Словакия албатта ки Адам Ковач дарвозабони хеле хубам ҳаст ва дар бозии муқобили Истиқлол яке аз ҳунарнамоиҳои хуби ин футболбоз буд. ин дарвозабон буд албатта ва инҷо хуб вақти асосии рақобат дӯстони азиз анҷом меёбад. довар 6 дақиқаи дигар ба вақти асосии рақобат зам мекунад ва инҷо якдигар нофаҳмии футболбозони дастаи Эсхата боис ба он мешавад ки бозингари рақами 23 дастаи Вахш Муҳаммадҷон Насков зарбаи кунҷӣ иҷро кунад. 6 дақиқа барои тағйир додани ҳисоб. вақти зиёд аст ва акнун зарбаи кунҷиам бартараф карда партофти навбатӣ ҷониби ҷаримагоҳи дастаи Эсхата буд, аммо футболбозони дастаи Вахш аз он истифода бурда натавонистанд ва Иззатулло Турсунов ба даст мегирад тӯбро ва имрӯз дарвозабони дастаи Эсхата андаке зиёдтар низом мекунад. Сиёвуш Асроров рӯи замин хобидааст, ба кӯмаки табибон ниёз дорад. Сиёвуш Асроров дар қисмати аввали рақобат корти зард гирифт ба сабаби вайрон кардани қоидаи бозӣ ва ин бозингар соли 2025 дар ҳайати дастаи Вахш бозӣ мекунад ва шартномаи яксола дорад то моҳи декабр, то анҷоми яъне ки то охири моҳи декабри соли 2025 дар ҳайати дастаи Вахш бозӣ мекунад. дифогари марказии дастаи Вахш аст ки дар 9 бозие ки бо пираҳани дастаи Вахш ба майдон баромад ба задани 3 гол даст ёфтааст то инҷурӣ. ва шумораи кортҳои зардаш ҳам дар давоми сол ба 3 адад мерасад ва як маротибаи дигар корти сурх ҳам гирифтааст. албатта ки корти сурхе ки бо 2 корти зард ва мустақим ягон маротиба корти сурх нагирифтааст дар соли 2025. мухлисон ҳам мисли рафти бозӣ ором ҳастанд, чунки ягон фурсате ки ҷаззоб бошад ҳоло ба миён наомадааст. шурӯъ мешавад бозии дастаҳо ва ҳуҷуми навбатии футболбозони дастаи Эсхатаро мутаваҷҷеҳ мешавем. боз ҳам бартараф карда мешавад аз ҷониби капитани даста Сергей Яворский, вале ҳуҷуми футболбозони дастаи Эсхата идома меёбад. ва довар ишора мекунад ки дар ин ҷо қоидаи бозӣ аз ҷониби
бозингари дастаи Эсхата Зоирҷон Турсунов вайрон гардид бар муқобили Сергей Сканян. ду дақиқаи дигар боқӣ мондааст то анҷоми вақти иловакардаи довар. ҳисоб ҳамоно 1-1. ҳуҷуми футболбозони дастаи вахш ва зарбаи мустақим аз ҷониби Сунатулло Исмоилов буд ки дарвозабон бе ягон мушкилӣ онро баргардонид. Тони Бикатал партофти ӯ ба самти пеш. вале мисле ки ҳардуи дастаҳо анҷоми вақтро интизоранд. он сурате ки дар қисмати аввали дидор буд ва дар аввали қисмати дуюми бозӣ буд дигар мушоҳида намешавад. гузариши Сканян вале аз дасти ӯ бозингари дастаи Эсхата меқапад. як дақиқаи дигар боқӣ мондааст то анҷоми вақти асосӣ ва бо эҳтимоли зиёд бозӣ ба экстра тайм меравад. партофти Адам Коваш ба самти пеш. имконияти хеле хуб барои бозингарони дастаи вахш ва зарбаи Нуриддин Амроқулов боз ҳам бартараф карда мешавад. чӣ гуна имкониятҳоро имрӯз аз даст доданд бозингарони дастаи вахш. акнун аз аут шурӯъ мекунанд. Сергей Яворский бозингарони қадбаланд ба монанди Черни сиёуш нест дар дохили ҷаримагоҳ омодагӣ мебинанд. партоф анҷом дода мешавад. имконияти хеле хуб ва боз дар ин ҷо чӣ Сиёуш Асроров партоф анҷом медиҳад ба самти пеш. вале чӣ кор мекунанд ду нафар бозингарони дастаи вахш аз ҳамин гуна партофти олуфта истифода бурда наметавонанд. дар анами ҳолат Сиёуш Асроров партофт анҷом медиҳад. ду нафар бозингарони дастаи вахш дар он ҷо қарор доранд вале зарбаи Нуриддин Амроқулов на ба зарба монанд буд на ба партоф кардан. акнун ҳуҷуми футболбозони дастаи Эсхатаро мебинем. фикр мекунам охирин ҳуҷум барои футболбозони дастаи Эсхата аст. ҳарчанд дар рафти рақобат осебҳо зиёд шуданд махсусан дар вақти иловакардаи довар вақт андаке зиёдтар кашол дода шуда буд. аммо вақти иловакарда аллакай хотима ёфтааст. тӯбрабоии хеле хуб аз ҷониби футболбозони дастаи вахш. имконияти хеле хуб барои бозингарони дастаи вахш Нуриддин Амроқулов партофти ӯ ҷониби Сканян. на ин Сканян балки Константин Чорни буд. ҳоло ҳам идома дорад ҳуҷуми футболбозони дастаи вахш ва акнун имконият аз зарбаи кунҷӣ. Сергей Сканян барои ҳамдастаҳои худ зарбаи кунҷӣ кор мекунад ва инам дар вақту сонияву дақиқаи хеле муносиб махсусан барои футболбозони дастаи вахш аст. мешавад ки таваккал кард дар ҳамин ҳолат. вагарна бозӣ ба экстра тайм меравад ва кӣ медонад ки дар он ҷо чӣ рух медиҳад. партоф ба дохили ҷаримагоҳ ва имконияти хеле хуб ва зарбаи капитани даста хеле баланд иҷро карда мешавад. имконияти хеле хуб дошт капитани даста. ҳам бо сар дар аввал имконият дошт ки тӯбро ҷониби дарвоза равон кунад ва ҳам имконият дошт бо пой зарба бизанад. аммо зарбаи на он қадар дақиқ. хуб дӯстони азиз, дар ду қисмати асосии рақобат ғолиб муайян нашуд. акнун ба вақтҳои иловагӣ ё худ ба экстра тайм меравем. қисмати дуюми рақобатро метавонем бозӣ баробар аз ҷониби ҳарду тараф бигӯем. ҳам бозингарони Эсхата дар аввали қисмати рақобат имкониятҳои худ ба миён оварданд
ва ҳам дар рафти рақобат бозингарони дастаи вахш воқеан нисбати қисмати аввал бозии бартар доштанд, бозии хубтар доштанд, имкониятҳои хуб доштанд, аммо истифода бурда натавонистанд. ҳам бозингарони дастаи эсхата ва ҳам бозингарони дастаи вахш. акнун имконият ба фароҳам омадааст ки дар ҳайати дастаи вахш тағйирот анҷом дода шавад. аз бозингарони таҷрибадор хуб, пас аз чанд лаҳза бармегардем ва қисмати экстра таймро якҷо тамошо мекунем. шурӯъ мешавад дӯстони азиз, вақтҳои иловагӣ ва имконияти аввалин барои футболбозони дастаи вахш. ва довар чӣ ишора мекунад? довар ишора мекунад ягон хел қоидаи бозӣ вайрон нашудааст. имконияти хеле хуб дошт бозингари дастаи вахш. аммо мисле ки ӯ ба замин афтод, вале довар ишора кард ки ягон хел қоидаи бозӣ вайрон нашудааст. ҳуҷуми футболбозони дастаи эсхат аст канори рости майдон. бозам идома дорад ҳуҷуми футболбозони дастаи эсхат, аммо дифоъгарони дастаи вахш хеле эҳтиёткорона бозӣ мекунанд. тӯбрабоӣ хеле хуб аз ҷониби футболбозони дастаи вахш ва Сергей Сканян ба замин афтонида мешавад. дар ҳамин ҳолат Соирҷон Турсунов
ва ана ҳамин ҳолате буд ки бозингарони дастаи вахш хеле наздик буданд ба гол задан ва пеш аз ана ҳамин ҷое ки сканиам ба замин афтонида мешавад, ҳамчунин бар муқобили футболбози дигари дастаи вахш ё ман футболбози дигари вахшам ба замин меафтад, вале довар ба ягон таш ишораи зарбаи ҷаримавӣ ё худ пеналти накард. тӯбрабои хеле хуб аз ҷониби футболбозони дастаи Эсхата. Тони Бикатал. боз ҳам Тони Бикатал ва ҳуҷуми футболбозони дастаи вахшро мутаваҷҷеҳ мешавем. Сунатулло Исмоилов дар муқобили 3 нафар футболбозони дастаи Эсхата ва ба хулосае меояд ки аз ночорӣ тӯбро аз майдон берун барад. ҳуҷуми футболбозони дастаи Эсхата ё худ мизбононро мутаваҷҷеҳ мешавем. Сардорбек Хурсандов. партофти Диёрбек Шавқиев ба дохили ҷаримагоҳ ва боз ҳам имконияти идома додани ҳуҷум ҳаст, вале тӯбро аз даст медиҳад Рустамҷон Сабуров ва эътироз мекунад ки бояд зарбаи кунҷӣ бошад, аммо Бахтиёр Зарипов даъват мекунад аз довар ки аз вар истифода барад. Адам Ковач. имкониятҳои хеле хуб ба миён меоранд зуд аз канори чапи майдон футболбозони дастаи вахш. Тони Бикатал, партофти ӯ ба Муҳаммадҷон Насков буд. Тони Бикатал вале тӯб иҷборан аз майдон берун карда мешавад, чунки онҷо бо довар баҳс мекунанд футболбозони дастаи Эсхата. дастаи Эсхата дар чемпионат ё умуман дар лигаи олӣ натиҷаҳои бигӯем ба монанди вахш надорад. масалан дар 14 бозие ки онҳо анҷом доданд ҳамагӣ 4 маротиба ғалаба ба даст овардан тамом. 6 маротибаи дигар онҳо мусовӣ карда буданд ва 4 маротибаи дигар ба бох робара шуданд. аммо нисбат ба вахш фарқият хеле калон аст. масалан дастаи вахш як бозӣ камтар аз дастаи Эсхата анҷом додааст. дар 13 бозие ки онҳо сипарӣ карданд дар 7-8 ғалаба ба даст оварданд. ягон маротиба дар чемпионати яъне умуман дар лигаи олӣ ягон маротиба то ҳол ба бох рӯбарӯ нашуданд. фақат 6 маротибаи дигар онҳо мусовӣ доранд. ва бозингари дастаи вахшро дарвозабони дастаи Эсхата Иззатулло Турсунов оғӯш гирифта аз майдон берун мебарад. ман ҷараёни бозӣ, суръати бозӣ, муҳимияти бозӣ ё ман фазои бозӣ хеле воқеан баланд аст, ҷолиб аст, аммо гол нест. гол Бахтиёр Зарипов имконият дошт, аммо зарбаи задаи ӯ боз ҳам дар ана ҳамин ҳолат пои худро нодуруст мегузарад
ва тӯб самти худро иваз мекунад. ҳуҷуми футболбозони дастаи вахшро дидем, вале як нафар дар муқобили се нафар дифоъгарони дастаи Эсхата ба чизе ноил шуда наметавонад. дар бозиҳое ки қаблан доштанд бозигарони дастаи вахш дар назди дарвозаи ҳариф воқеан бозигузориҳое анҷом медоданд ки мухлисон дар ҳайрат меафтоданд, вале дар ин бозӣ мисле ки барор намегирад он ҳуҷумҳое ки анҷом медиҳанд. Ва акнун ду тағйирот дар ҳайати дастаи вахш. тоҳирҷон тағоизода ба ҷои муҳаммадҷон насков ба майдон мебарояд. тағоизода футболбози рақами 81 даста ба ҷои муҳаммадҷон насков ба майдон баромад ва ҳуҷуми аввалини футболбозон навбатии футболбозони дастаи вахш имконият барои зарба задан, аммо Сунатулло Азизов зарбаи нодуруст равон мекунад ҷониби дарвозаи Эсхата ва дар ҳайати дастаи Эсхат ҳам тағйирот ба миён омад. иброҳим эшонхонов ба ҷои футболбози рақами 4 Абдураҳмон Узоков ба майдон баромад. нерӯи тоза дар ҳайати ҳардуи дастаҳо. Адам Ковач партофти ӯ ба самти пеш. акнун боз ҳам имконият ба миён меояд ки футболбозони дастаи Эсхата ҳуҷуми худро идома бидиҳанд аз канори рости майдон. ба ҷаримагоҳ наздик мешавад бозигари дастаи Эсхата, вале партофти ӯ бартараф мегардад. бозигузории футболбозони дастаи Эсхата. акнун аксулҳуҷуми футболбозони дастаи вахшро медидем, вале бозигарони дастаи Эсхата ин вазъиятро зуд бартараф карданд. бекзод Саидов, Сардорбек Хурсандов, Диёрбек Шавқиев гузариши ӯ, вале Тони Бикатал ба он монеа мегузарад ва имконияти навбатӣ барои футболбозони дастаи вахш. Сунатулло Азизов, гузариши ӯ аз дифоъгарони дастаи Эсхата, имконияти хеле хуб барои бозигарони дастаи вахш буд, аммо бартараф мешавад ва тӯб аз майдон берун мегардад.
имконияти хеле хуб дошт Сунатулло Азизов барои зарба задан. махсусан гузаришҳои ӯ аз дифоъгарони дастаи Эсхата. диёрбек Шавқиев ҳуҷуми футболбозони дастаи Эсхатаро мутаваҷҷеҳ мешавем ва партофти хеле хуб аз самти бозингари дастаи рақами 8, бозингари дастаи Эсхата рақами 8 Рустамҷон Сабуров буд. дар ан ҳамин ҳолат бубинед чӣ гуна якдигарро ҳис мекунанд бозингарони дастаи Эсхата ва аҳсан ба Тони Бикатал ки ин фурсати хатарнокро дар назди дарвозаи худ бартараф карда тавонист. воқеан имрӯз бозии Тони Бикатал боиси таҳсину офарин буд. зарбаи кунҷӣ аз ҷониби футболбозони дастаи Эсхата ва Адам Ковач бартараф мекунад ва боз ҳам Адам Ковач рӯи замин хоб аст ва Сиёвуш Асроров изҳор мекунад ки табибон бояд ба майдон биёянд, вале довар ӯро ором месозад. иштибоҳе ки бозингарони дастаи Вахш дар қисмати майдони Эсхата мекунанд воқеан тааҷҷубовар аст. ва боз ҳам як корти зард ба футболбози дастаи Вахш Сергей Сканян барои вайрон кардани қоидаи бозӣ бар муқобили бозингари рақами 17 дастаи Эсхата Иброҳим Эшонхонов. Сканян корти зард мегирад дар бозии имрӯза. ҳарчанд ки аз бозингарони фаъоли рақобати имрӯза маҳз худи ҳамин футболбоз ба ҳисоб меравад. партов ба дохили ҷаримагоҳ ва боз ҳам Адам Ковач. дарвозабони дастаи Вахш воқеан имрӯз ҳам бар муқобили Эсхата сейвҳои хеле хуб анҷом дод. гузариши футболбози дастаи Вахш Тағоизода Тоҳирҷон воқеан бозингаре будааст ки дар иҷро кардани дриблинг маҳорати хоса дорад. боз ҳам Тони Бикатал монеа мешавад ба ҳуҷуми футболбозони дастаи Эсхата, вале бозингарони дастаи Эсхата ҳам ҳуҷумҳои худро бештари вақт аз он мавқеъ оғоз мекунанд ки дар он ҷо Тони Бикатал аст. акнун аз канори рости майдон ба ҳуҷум мегузаранд. 1 дақиқа илова карда мешавад. партов ба самти бале ин зарбаи мустақим буд ҷониби дарвозаи Адам Ковач, вале барои дарвозабони мазкур баргардондани ин зарбаҳо он қадар мушкил нест. гузариши футболбози рақами 22 дастаи Вахш Сунатулло Азизов буд. нерӯи тоза он бозингароне ки аз курсии эҳтиётӣ дар ҳайати дастаи Вахш ба майдон омаданд воқеан чолоканд. ва акнун 15 дақиқаи аввали экстра тайм ё худ вақти иловагӣ хотима меёбад дӯстони азиз ва боз ҳам ҳисоб 1-1. ғолиб муайян ғолиб не балки
ба задани гол даст наёфтанд футболбозони ҳар ду тараф. дар силсила зарбаҳои пеналти бозингарони дастаи вахш дар муқобили истиқлол хеле бобарор буданд нисбати бозингарони дастаи истиқлол. дақиқияти зарбаҳо, умуман худи ҳунарнамоӣ, дарвозабони даста. агар дар 15 дақиқаи қисмати дуюми экстра тайм ғолиб муайян нашавад, оё мо боз ҳам ҳунари фавқулодаи дарвозабони дастаи вахш Адам Ковашро медида бошем. ва акнун дӯстони азиз, Фатулло Фатуллоев омодагӣ мебинад барои ба майдон омадан. акнун қисмати дуюми вақти иловагиро мутаваҷҷеҳ мешавем. ки оё бозингарони дастаи ҳар ду тараф, ҳар ду дастаҳо метавонанд ба чизе ноил шаванд, ё мисли экстра тайми аввал фақат ҳуҷумҳои футболбозони дастаи вахшро мебинем. мухлисон акнун ба пой мехезанд дар минбари майдон. бояд тағйир ёбад ҳисоби рақобат. гузариши Тони Бикатов суръати баланд касб мекунад футболбози мазкур. мавқеъгирии футболбозони дастаи Эсхат ҳам хеле хуб аст. партов ба дохили ҷарима гол анҷом дода мешавад ва зарбаи нодуруст, зарбаи нодақиқ аз ҳамин масофа ба ҷониби дарвозаи Иззатулло Турсунов. дар ана ҳамин ҳолат Сунатулло Исмоилов имконияти хеле хуб дошт барои зарба задан. бо усули ба истилоҳ қайчӣ, аммо муяссар нагардид. бозингарони вахш фаъол мешаванд ва фурсатҳои хубтар ба миён меоранд нисбати бозингарони дастаи Эсхата. ҳуҷуми футболбозони дастаи Эсхата, зарбаи мустақим аз масофаи дур, вале бенатиҷа. вахш чемпион. бо як садо майдонро, минбари майдонро ба ларза медароранд мухлисони дастаи вахш. мухлисони хеле зиёде имрӯз дар майдон ташриф оварданд то дастаҳои дӯстдоштаи худро дастгирӣ намоянд. воқеан ҳар дуи дастаҳо яке аз дастаҳои сермухлис дар фазои футболи Тоҷикистон ба ҳисоб мераванд. Константин Чорни тӯбро ба самти номуайян равон кард. Сунатулло Исмоилов ва Сунатулло Азизов, ҳамчунин Тоҳирҷон Тағоизода воқеан чусту чолокиро аз ҳисоби анҷом додани дриблинг хеле хуб, маҳорати хеле хуб доштанд. бояд аз он мавқеъе ки ин бозингарон ба майдон омаданд, бояд ба он мавқеъҳо бозигузорӣ анҷом дода шавад. нерӯи тоза аст. аммо кӯшиши ҳар дуи дастаҳо барои наздик шудан ба дарвозаи якдигар ё худ иҷро кардани ягон бозигузорӣ
қариб ки дида намешавад. фақат зарбаҳои ноаниқ, зарбаҳои диагоналӣ ва самтҳои номуайян. ва акнун бубинед ки чӣ гуна иштибоҳҳо роҳ медиҳанд бозингарони ҳар ду тараф. Санҷар партов ба Дилшод Каримов. Дилшод Каримов тӯбро аз майдон берун мекунад. дар ин ҷо мисле ки Константин Черни ба замин афтода буд, аммо бозингари дастаи Эсхат ҳам ба замин афтод. Бекзод Саидов. ҳуҷуми футболбозони дастаи Эсхат аз канори чап ва довар ишора мекунад ки қоидаи бозӣ вайрон шудааст. аз ҷониби футболбозони дастаи Вахш. имконияти навбатӣ аз зарбаи ҷаримавӣ барои футболбозони мизбон. омодагии хеле ҷиддӣ мебинам барои қабул кардани зарба дар дохили ҷаримагоҳ бозингарони дастаи Эсхата, вале зарба рост ба Сергей Яворский равон карда мешавад. ҳуҷуми футболбозони дастаи Вахшро мутаваҷҷеҳ мешавем, ба замин меафтад. футболбози ин даста ва доварам ишора мекунад ки ин қоидавайронкунӣ ҷиддӣ буд ва корти зард медиҳад. ба Дилшод Каримов буд, агар иштибоҳ накунам. бале, Дилшод Каримов. корти зард дода мешавад дар ана ҳамин ҳолате ки бозингари дастаи Вахш хеле хуб, суръати хеле баланд гирифта буд. тағйироти навбатӣ дар ҳайати дастаи Эсхат анҷом дода мешавад. ба майдон Абдулбори Восиҷонов, футболбози Узбектабор, ва аз майдон гирифта мешавад Дилшод Каримов, футболбозе ки навака корти зард гирифт. 10 дақиқаи дигар боқӣ мондааст то анҷоми вақти иловагии бозӣ. дастаҳои Эсхата ва Вахш дар марҳилаи нимниҳоӣ ҷоми Тоҷикистон воқеан як бозии ҷаззобро нишон доданд, вале дар қисмати асосии дидор, яъне дар 90 дақиқа ғолиб муайян нагардид. Сергей Яворский партофти ӯ ба дохили ҷаримагоҳ. имконияти хеле хуб, вале боз ҳам бартараф мекунанд футболбозони дастаи Эсхата. Тони Бикатал партофти ӯ ба дохили ҷаримагоҳ, вале касе нест ки тӯбро қабул кунад. Сунатулло Азизов партофти ӯ ба канори рости майдон ва аут ба фоидаи футболбозони дастаи Эсхата. Синҷон Турсунов партов ба канори чапи майдон. тӯбравои хеле хуб аз ҷониби футболбозони дастаи Вахш, вале боз ҳам аз даст медиҳанд. Бекзод Саидов партов ба канори чапи майдон. зарбаи мустақим, вале болотар аз тири дарвоза тӯб аз майдон берун мешавад. бозингарони ҳар ду тараф мисле ки хеле хаста шудаанд, чунки 120 дақиқа бозӣ кардан воқеан ба қавле бадаҳон осон аст. ва бозингарони ҳар ду тараф ва бубинед ки дар
90 دقیقه بازی از جانب هر دوی دسته‌ها تغییرات‌ها خیلی کم به میان اومدن و اکثریت بازیگرانی که در میدان هستند قریب که 120 دقیقه میشود بازی میکنند و این خستگی‌ها البته که تاثیر میرساند بر رفت هجوم‌ها، ولی هیچ خستگی در چهره سیاوش اسرارов مشاهده نمیشود. واقعا بازیگر پرقوت، دفاعگر با تجربه در عرصه فوتبال تاجیک حالا در دسته وحش بازی میکنند. اکنون هجوم فوتبال بازان دسته وحش را تماشا میکنیم، اما عزت‌الله ترسونوف از موقع خود بیرون میبرد و هجوم آنها را برطرف میسازد. سویرجان ترسونوف پرتاب به جانب عبدالباری واسیجانوف، فوتبال بازه که چند پیش به میدان برآمد، اما حالا برای یگان مرتبه امکانیت ضربه زدن جانب دروازه به میان آمده است. بازیگزاری خیلی خوب از جانب فوتبال بازان دسته وحش، امکانیت خیلی خوب برای بازیگر دسته وحش، ولی ببینید که عزت‌الله ترسونوف چگونه در وقت معین از دروازه خود بیرون می شود. فتولا برای به میدان برآمدن آمادگی می‌بیند. بازیگری با تجربه، فوتبال باز صاحب نام فوتبال تاجیک، بازیگری دسته وحش. دو نفر فوتبال بازان دسته وحش برای به میدان برآمدن آمادگی می‌بینند. فتولایف علیشیر براتوف با جای کی میبرد؟ فتولایف علیشیر براتوف با جای کنستانتین چارنی و فتولایف با جای احسان بابویف با میدان میبرند. 4 دقیقه دیگر باقی مانده است تا انجام وقتی بازی. فتولایف و علیشیر براتوف اکنون با نیروی تازه در 4 دقیقه باقی مانده امکان دارند که کار را به سلسله ضربه‌های پنالتی نبرند و آنها این تجربه را هم دارند. یکی از بازیگران با تجربه ترین فتولایف کنیم امکانیت به وجود بیاید برای فوتبال بازان دسته وحش، ولی پرتافتی ناانیق سنت‌الله اسماعیلوف به سمت فتولایف بود. باز هم امکانیت پیدا میشد برای عکس الهجوم انجام دادن برای فوتبال بازان دسته وحش. علیشیر براتوف تونی بیکاتال پرتافتی او به سمت راست، ولی دروازه‌بان دسته اسخاتا عزت‌الله ترسونوف در حال برطرف میکند. منطقی است وقت را کشال دادن از جانب ادم کوچ، چون که
10 нафара бозӣ кардан муқобили яке аз дастаҳои пурқувват. ин кори саҳлу сода нест ва аз худ боварӣ ҳам дорад Адам Ковач дар марҳилаи силсилаи зарбаҳои пеналти ва имконияти хеле хуб барои футболбозони дастаи вахш ва зарба анҷом дода мешавад аз ҷониби Сунатулло Исмоилов. зарбаи Сунатулло Исмоилов аз ана ҳамин мавқеъ гузариши ӯ аз бозингарони дастаи Эсхата, вале ту ба тири дарвоза бармехӯрад ва андакаки дигар агар ин зарба пасттар иҷро карда мешуд кор ба силсилаи зарбаҳои пеналти намерафт. имконияти хеле хуб буд барои футболбозони дастаи вахш, вале зарба ба дарвоза надаромад. партофти навбатӣ барои футболбозони дастаи Эсхата имконияти хеле хуб буд, аммо бартараф карда мешавад. Сиёвуш Асроров бозам имконият ҳаст барои ҳуҷумро идома додан. Фатуллоев барои ҳамдастаҳои худ аут кор мекунад. чанд сония дигар боқӣ мондааст ва фикр мекунам охирин имконият барои футболбозони дастаи вахш хоҳад буд. Сиёвуш Асроров 1 дақиқа илова карда мешавад ба вақти бозӣ. Сиёвуш Асроров ва тӯбрабои футболбозони дастаи Эсхатаро мебинем. гузариши хеле хуб аз ҷониби бозингари дастаи Эсхата ва тӯбро манъ карда наметавонад. бозингари дастаи Эсхата Рустамҷон Сабуров. Тони Бикатал. ҳуҷуми навбатии футболбозони дастаи вахш аз канори рости майдон. ва бо эҳтимоли зиёд акнун бозӣ ба силсилаи зарбаҳои пеналти меравад. агар дар чанд сонияи боқимонда ягон мӯъҷиза нашавад. ва имконияти хеле хуб барои футболбозони дастаи Эсхата. партоф ба ҳамдаста, вале бубинед ки чӣ гуна бо як маҳорати олӣ бартараф мекунад ин вазъиятро Тони Бикатал. ва вақт тамом мешавад. дӯстони азиз, дар 120 дақиқае ки имрӯз бозиро мо тамошо кардем, ғолиби рақобати дастаҳои миёни Эсхата ва вахш муайян нагардид. акнун тавассути силсила зарбаҳои пеналти финалисти мусобиқаи ҷоми Тоҷикистон муайян мегардад. дар вақтҳои иловагӣ карда ё умуман вақти иловагӣ барои бозингарони дастаи вахш имкониятҳо зиёдтар буд. бозингарони дастаи Эсхата зиёдтари вақти худро дар хатти дифоъ гузаронинданд, вале футболбозони дастаи вахш имкониятҳои хеле хуб доштанд. аммо билохира мо дидем ки бозӣ ба силсила зарбаҳои пеналти рафт.
акнун шурӯъ мешавад дӯстони азиз силсилаи зарбаҳои пеналти. яке аз дастаҳо наздик аст ба финали мусобиқаи ҷоми тоҷикистон 2025 бароянд. дастаи вахш то ин ҷониб дар мусобиқаи ҷоми тоҷикистон 2 маротиба ғолиби ин мусобиқа гардидааст. соли 1997, соли 2003 ва баъдан дар 3 маротибаи дигар ин даста ба финали мусобиқаи ҷоми тоҷикистон баромада буд ва охирин маротиба соли 2020 дастаи мазкур муқобили равшани кулоб бо ҳисоби 1-0 шикаст хӯрда буд. акнун дубора имконият дорад дастаи мазкур боз ҳам ба финали мусобиқа роҳ ёбад ки дар таърихи ин даста 4-умин маротиба хоҳад буд. вахш чемпион. бо ҳамин шиёр мухлисони дастаи вахш дар минбари майдон футболбозони худро дастгирӣ мекунанд. ва ин бозӣ Адам Ковач ва Иззатулло Турсунов аст. дар ин ҷо мебинем ки кадом дарвозабон воқеан бартарӣ дорад, кадом дарвозабон ҷиддӣ омодагӣ дидааст, кадом дарвозабон маҳорати хуб дар силсила зарбаҳои пеналтиро дорад. футболбозон дар маркази майдон саф мекашанд ва Адам Ковач ба дарвоза наздик мешавад, вале фикр мекунам сараввал Иззатулло Турсунов имтиҳон мегардад. аҷиб ин аст ки киҳо зарбаҳои пеналтиро иҷро мекарда бошанд. ҳам аз ҳайати дастаи вахш ва ҳам аз ҳайати дастаи эсхата. сиёвуш асроров дифогари дастаи вахш барои анҷом додани аввалин зарбаи пеналти ба дарвозаи Иззатулло Турсунов наздик мешавад. ҳам Иззатулло Турсунов ва ҳам Адам Ковач таҷрибаи хеле хуб дар силсила зарбаҳои пеналтиро доранд. ҳарду дарвозабони боистеъдод ҳастанд. вале зарбаҳои сиёвуш асроров воқеан зарбаҳои пурқувват дорад ин бозингар. чандин маротиба мо қаблан дар бозиҳои ин футболбоз дида будем дақиқияти зарбаҳои ӯро ва умуман барои дар чунин ҳолатҳои ҳассос иҷро кардани зарбаи пеналти барои як бозингари таҷрибадор, умуман интихоб кардани бозингари таҷрибадор хеле муҳим аст ки сиёвуш асроров ин таҷрибаро дар футболи тоҷик дорад. ва ҳоло нуқтаи иҷрои зарбаи пеналтиро якҷоя омода мекунанд. сиёвуш асроров, Иззатулло Турсунов. зарбаи аввалин дастаи вахш ва дарвозаи дастаи эсхата. лаҳзаҳои хеле ҳассос барои мухлисон ва довар садои ҳуштаки худро баланд кард. сиёвуш асроров, Иззатулло Турсунов. зарбаи сиёвуш ва ин гол аст. зарба ҳарчанд ки Иззатулло Турсунов самти зарбаи сиёвушро пешгӯӣ карда тавонист, вале зарбаи сиёвуш сараввал ба сутуни дарвоза бархӯрд ва дохили дарвоза даромад. Иззатулло Турсунов воқеан
пешгӯӣ карда тавонист. самти зарбаи Сиёвуш Асроровро ва аввалин зарба аллакай гол шуд. дӯстони азиз, як ишораи сабз барои дастаи вахш ҳаст. акнун Адам Ковач имтиҳон мешавад аз ҷониби футболбози рақами 7 дастаи Эсхата. Санҷар Ихсибоев муаллифи голи дастаи Эсхата ва зарбаи ӯ хеле сода ба маркази дарвоза ва ин гол аст. самти зарбаи Санҷар Ихсибоевро Адам Ковач пешгӯӣ карда натавонист. бале, як бар як. ҳар дуи бозингароне ки аввалин шуда ба зарбаи пеналти, яъне ки зарбаи пеналтиро иҷро карданд, зарбаҳошон гол шуд. акнун боз Иззатулло Турсунов дар дарвоза ва зарбаи дуюми футболбозони дастаи вахш ва ин навбат ҳам гол аст. Сергей Сканян ба задани гол, яъне ки аз уҳдаи иҷрои зарбаи пеналти ба хубӣ мебарояд. ҳоло 2 бар 1 аст ва акнун футболбози дигари дастаи Эсхата наздик мешавад барои иҷрои зарбаи пеналти. Иброҳим Эшонхонов бар муқобили Адам Ковач. Адам Ковач ҳам умудагӣ мебинад барои баргардонидани зарба. зарбаи футболбози дастаи Эсхата Иброҳим Эшонхонов ва ин навбат ҳам Адам Ковач аз уҳдаи баргардонидани ин зарба намебарояд. лаҳзаҳои ҳассос боз ҳам наздиктар мешаванд. 2 зарбае ки футболбозони дастаи Эсхата иҷро карданд, ҳарчанд якаш ба қавле заминӣ буд, вале ҳар ду қариб ки ба маркази дарвоза равон гардиданд. акнун боз навбати Иззатулло Турсунов. Фатулло Фатуллоев рӯбарӯи ӯ, зарбаи Фатулло ва баргардонида мешавад. зарбаи Фатулло аз ҷониби Иззатулло Турсунов бармегардад. дӯстони азиз, Фатулло Фатуллоев маҳз барои иҷрои зарбаи пеналти ба майдон омода буд, вале маҳз зарбаи ӯ баргардонида мешавад. бубинед ки чӣ гуна самти зарбаи Фатуллоро муайян мекунад Иззатулло Турсунов. умуман ин дарвозабон дар 3 зарбае ки футболбозони дастаи вахш иҷро карданд, ҳар сеашро қариб ки муайян карда буд самти тӯбро, вале фақат зарбаи Фатулло барояш муяссар гардид ки баргардонад. акнун футболбози рақами 11 дастаи Эсхата Бахтиёр Зарипов. ин футболбоз ҳам таҷрибаи баланд дорад. Адам Ковач бояд иштибоҳи Фатуллоро рафт намояд. зарбаи Бахтиёр Зарипов ва ин гол аст. ҳоло имконият ҳаст барои футболбозони дастаи вахш ва боз ҳам зарбаи бозингарони Эсхата ба маркази дарвоза равон карда мешавад, вале дарвозабон Адам Ковач шояд инро то ҳол пай набурдааст. ягон маротиба барои баргардонидани зарба аз маркази дарвозаро накард Адам Ковач. ва акнун боз ҳам навбат ба футболбозони дастаи вахш. тоҳирҷон Тағоизода ва гол аст. дӯстони азиз, Адам Ковач ҳадиаққал бояд як зарбаи бозингарони Эсхатаро баргардонад, вагарна имконият аз даст меравад.
امکانیت از دست می رود. ضربه نوبتی از جانب فوتبالبازان دسته اسخاتا و نزد توپ احسان بوبویف در روبرو آدم کوچ. ضربه احسان و ضربه احسان از تیر دروازه بالاتر از میدان بیرون می شود و اکنون حساب برابر شد. دوستان عزیز هر دو امکانیتی برابر دارند. چگونه لحظه های حساس رو ما تماشا داریم. ببینید چگونه ضربه قوی میزند احسان بوبویف. و اکنون نوبت به فوتبالبازان دسته وخش. علیشر براتوف. ضربه علیشر هم برگردانیده می شود از جانب عزت‌الله ترسونوف. این چه سلسله ضربه های پنالتی بود که ما دیدیم. چگونه همین گونه امکانیت را از دست میدهند فوتبالبازان دسته وخش. از اشتباه فوتبالبازان اسخاتا امکانیت به میان آمد که ضربه ها را دقیق اجرا نمایند ولی باز هم امکانیت از دست میرود. اکنون اگر گل شود این آخرین ضربه است از جانب فوتبالبازان دسته اسخاتا و بکزاد سعیدوف. ضربه او گل می شود و اسخاتا در فینال مسابقه جام تاجیکستان است. دوستان عزیز دسته اسخاتا ارزنده به فینال جام تاجیکستان رو یافت. در تاریخ برای اولین بار است که دسته اسخاتا به فینال جام تاجیکستان را می‌یابد. مبارک باشد به همه مخلصان دسته اسخاتا. فینال مسابقه جام تاجیکستان و دسته وخش هم با بازی‌های ارزنده خود تا این مرحله آمد ولی سلسله ضربه های پنالتی دسته اسخاتا را به فینال مسابقه بود. اکنون دوستان عزیز روز 18 اوگوست بازی دیگر مرحله نیمه‌نهایی جام تاجیکستان میان رگر تدس و روشن کلوب برگزار می شود و دسته اسخاتا از جفت مذکور یکی را در فینال انتظار است و برای کل مخلصان دسته اسخاتا این پیروزی رو مبارکباد میگویم. فردوس خرسند بودم که این رقابت رو برای شما شرح و توضیح دادم. تا بازی های دیگر خیر.